салом алейкум дӯстони муҳтарам. салому алейкум ҳамватанони азиз. зиёди шумо имрӯз саволҳо додед, ростӣ ман имконият нашуд ҷавоб диҳам. зиёди шумо савол додед оиди ҳамин парвозҳои чартерӣ. ҳамватанони азиз, ман фақат ҳуқуқшинос ҳастам, корманди сафорат ё консулгарӣ нестам. бародарои азиз, хоҳарои азиз, модарои азиз, фақат ҳамун эълоне карданд ки рейсҳои чартерӣ мешавад барои одамои зарур, муҳтоҷ бояд ба ватан бурда шаванд. ман барои ҳамин дар саҳифаи фейсбукиам навиштам, эълон кардам, дар ютубам эълон кардам ки то ки ҳамун нафарое ки зарур ҳастанд, яъне ки имконият пайдо кунанд ва раванд ба Тоҷикистон. барои ҳамин фақат ман эълон кардам, то ки ҳамватанон огаҳ шаванд. ва зиёди онҳо савол медиҳанд, занг мезананд, мепурсанд ки мо аз куҷо билет гирем, мо наметавонем. ва баъзеаш мегӯянд мо рафтем рӯйхат кардем, ҳуҷҷатҳоро додем дар консулгарӣ, дар сафорат, аммо дар фурудгоҳ омадем, мо имконият нашуд ки равем, яъне намедонем аз куҷо билет гирем, чӣ хел билет гирем, билет нарасид, чипта нарасид. ҳамватанои азиз, ростӣ ки ин ба компетенти кори мо нест, ман дахолат карда наметавонам. ва шумо хуб метавонед ки фақат ба ҳамон муроҷиати худро ба ҳамон сафорати Тоҷикистон дар шаҳри Москва ё дар консулгарӣ муроҷиат кунед, занг занед, ё ки наздик бошед равед. дар ҳамаи шаҳрҳои Россия ҳаст ҳамон консулгарӣ. комиссияҳо таъсис дода буданд, гуфтанд аз ҳамон комиссияҳо пурсед ки барои чӣ наметавонед рафта. дунёи забонҳо, салом алейкум, салом, хушомадед ба канали мо. барои ҳамин ман кӯшиш кардам ба шумо ба саволҳотон ҷавоб дода истам. ҳамватанони азиз, ман фақат ҳуқуқшинос ҳастам, масъалаи саволҳои ҳуқуқӣ дар ҷавоб медиҳам ва кӯмаки ҳуқуқӣ, маслиҳати ҳуқуқӣ ба мардум мерасонам. зиёд дидам баъзе модарон дар фейсбук эфири зинда карданд аз худи ҳамон аэропорт, яъне фурудгоҳи Москва эфири зинда карданд, гуфтанд ки мана мо омадем, кӯдакҳои хурдсол қатӣ, ҳатто баъзе занҳои ҳомиладорро нишон доданд ки ҳомиладоранд, яъне ки бечипта монданд, азият кашида истоданд, бояд ба ватан раванд, шароити вазнин доранд. аммо ҳамватанони азиз, ман фақат ҳуқуқшинос ҳастам, ман корманди сафорат ё консулгарӣ нестам ва ман раиси тоҷикони ягон минтақа нестам. вазифаи ман фақат ҳуқуқшинос ва ёрии ҳуқуқӣ расондан ба шаҳрвандон. фарқ надорад миллаташ кист, аз куҷост, ба мо касе муроҷиат кунад, мо ҳамчун ҳуқуқшинос яъне ки ёрии ҳуқуқӣ мерасонем. дунёи забонҳо, ташаккури зиёд ба ман гуфтед. раҳмат, раҳмат. мо муаллим, устод фақат кӯшиш мекунем ки ба ҳамватано хизмат кунем, яъне ки зарраи айдастамон омад хизмат расонем, хизмати ҳуқуқӣ, яъне маслиҳати ҳуқуқӣ расонем ки то ки саргардон нашаванд. дунёи забонҳо навиштед, сарбаланд комёб бошед. раҳмат, шумо ҳам комёб бошед. ман баъзан вақт мешавад дарсҳои шуморо гӯш мекунам, хеле шод мешавам ки ҳамин хел дарсҳо зиёд шаванд, то ки ҳамин ҳамватанони мо забонро ёд гиранд. хуб мешуд ки ба забони русия агар имконият медоштед дарс медодед. зиёди ҳамватанони мо дар ҳамин русия ҳастанд, дар вақти гирифтани патент
ё гирифтани вид на жительство ё шаҳрвандӣ вақте ки аз таърихи Русия ё ки забони русӣ имтиҳон месупоранд азият мекашанд, ҳамин намедонанд. бовар кунед, барои ҳамин агар хуб мешуд ки шумо ҳозир забони туркӣ, англисӣ дарс медиҳед, ҳазорҳо раҳмат, ман хеле шодам. аммо агар имконият дошта бошед, ҳамин забони русӣ ҳам дарс медодед ба баъзе ҳамин ҳамватанон ва эълон мекардед ки мисол касе дар Русия аст, мисол шумо вай ба забони русӣ дарс медиҳед, ин хеле хуб мешавад. хай дигар мо ҳамватанон якдигара дастгирӣ накунем. ки моро дастгирӣ мекунад? ҳар яки мо хо муаллимем, хо духтур ҳастем, хо ҳуқуқшинос ҳастем. хуб мешавад ки ба ҳамин ҳамватанон яъне ёрии худро дареғ надорем. ҳозир ҳамин якта маслиҳати ҳуқуқӣ дар кор бошад, агар назди ягон кас раванд, ҳеҷ набошад, як 500 рубл 1000 рубл шона мегирад, барои як 3-4 даҳан маслиҳати ҳуқуқӣ додам. аммо ман ҳамин канали ютуба ба ёрдами ба ҳамин яъне илтимоси ҳамин мардум кушодам. набоша каналам надоштам, парвои каналам надоштам. фейсбук доштам, одноклассник доштам, саволу ҷавоб мекардем. ҳозирам фейсбук одноклассники ман ҳастанд, инсонҳо менависем. аммо барои ман ана ҳамин ютуб қулайтар устод. дунёи забонҳо ба ман ҳамин қулай ки яъне ки саволҳоро анам хел менависам, ман ҷавоб додан осонтар мешавад. на ҳама вақт имконият аст ки мисол ман нависам. бовар кунед. барои ҳавай зиёди ҳамон ҳамватанони мо бисёраш намефаҳманд. мисол аз шумо ё аз мо бехабар ҳастанд, намедонанд, набоша муҳтоҷ ҳастанд ки забони англисӣ ё туркӣ ёд гиранд ё русӣ ёд гиранд, ё ки баъзеаш муҳтоҷ аст барои як ҳамин маслиҳати ҳуқуқӣ, ҳуқуқшинос, аммо намеёбанд, моро намешиносанд. бале, дунёи забонҳо, бале, рост мегӯед. агар мо якдигарро ба якдигар муаррифӣ кунем, яке масалан ман шуморо ба 10 нафар, ба 20 нафар, ба 100 нафар муаррифӣ кунам, шумо фикр кунед ки ҳамун 100 нафар соҳиби як забони мисол туркиро медонад, як забони англисӣ ё русиро медонад, ин савобаш ба ман мерасад. мисол ҳава инсон бояд фаҳмад ки ман ҳамона ба роҳи дуруст мебарам, ки яъне забони ёдгир ҳам барои шумо устод хуб мешавад, ҳам барои вай хуб мешавад. аммо ман аксарият вақт мебинам, бовар мекунед устод, зиёд миллатҳо қатъи ман дар тамосам, дар алоқаам дар ин Русия, мебинам ҳамин баъзе тоҷикои мо бовар кун бахилӣ мекунанд. аз дигар миллатҳо баръакс. соима давлатова, салом алейкум апаи ширин. салом салом, хуш омадӣ соима ҷон, хуш омадӣ, биё, марҳамат. баъд ҳамин тоҷикои мо устод ҳамин дунёи забонҳо бахилӣ мекунанд, бовар кунед, ҳатто як ҳамун обуна шудан ки аз аё чӣ меравад, ҳамун обуная намешаванд, ё ки як лайк мондан, ё ки як комментария хуб навистан. баръакс мебинам, як гапи хуба менависӣ, дизлайк мемонанд, ё ки як комментарие менависанд ки дили ҳамон одама сиёҳ мекунанд. бовар кунед устод ҳамихе ҳайрон мешам ки наход одам ба ин дараҷа. алиҷон навишта, салом апаи ширин. салом салом, хуш омадӣ ҷон, хуш омадӣ, биё, марҳамат. ана барои ҳавай ман шахсан чӣ хел ҳастам, ҳамин мехоҳам ки дар куҷое ки ҳастем дастгири якдигар бошем, якдигарро дастгирӣ кунем, якдигарро мисол дар тамос бошем. ин беҳтарин кор аст. модар теҷе сторамо, хуш омадӣ, хуш омадӣ. валейкум ассалом, валейкум ассалом. ман ба як чибат ҳайрон мешавам, меистам, фикр мекунам ки наход ки мо ба ин дараҷа шуда бошем ки ҳамамон дар кунҷу канори дунё зиндагӣ мекунем. магар як обуна шудан инқадар мисол вазнин меғалтад барои дигарон, ё лайк мондан, ё ки мисол гирем ягон комментария хуб навиштан ки бо ҳамун комментария ва як каси дигар хонаду завқманд шаваду ҳамун инсонда мисол обуна шавад.
марҳамат савол тиен. Алиҷон теҷ навиштед ки апаҷон як савол тиём. Марҳамат савол тиед. ҳозираш да вақт дорам савол додан гиред. имрӯз вай буд тағйирот дар Конститутсияи Федератсияи Россия рафтем овоз додем, оилавӣ овоз додем, омадем. Нав омадем. саволҳо бошад, марҳамат, ман тайёр барои ҷавоб додан. оиди чизе ки бошад, оиди корҳои гражданияй, ҷиноятияй, маъмурияй, административни, ҳуҷҷатгузорияй дар Русия. модар теҷе апаҷон чор кӯдак қатъи российский гражданство гирифтанӣ чӣ кор кунем? шумо ягон кас модар теҷе савол доде, шумо ягон кас шаҳрванд ҳастай ай оилатон, мисол ё зан ё шавҳар ё биби ё боби ё ягон ҳастай ягон кас шаҳрванди Русия? шумо дар Русия зиндагӣ доред? алиҷон теҷе савол додед. апаҷон мо фарзанд надорем. ба мо маслиҳат доданд ки аз ҳамин ҷо кӯдакеро ба фарзандхонӣ гирен. ба шумо вид на жилса медиҳанд. ҳамин рост аст ё не? алиҷон, агар шумо дар ин ҷо хона доред ё не? масалан мешавад баъзан вақт иҷа агар хона дошта бошен, ҳамун орган вай мешавад попечительство, бояд ки ваё рафта хонаи шуморо бинанд, шароити шуморо бинанд, шумо кор мекунед ё не, шароити ҳаёту зиндагии шумо чӣ хел аст, аз уҳдаи нигоҳубини кӯдак мебароед ё не. баъд ҳамуно иҷозат метиҳанд. қарори вайҳо дар кор аст. баъд ба воситаи суд метавонед аризае пешниҳод кунед ва фарзандхонӣ духтар аст, писар аст, мисол ба худ гиред. албатта вақте вай шаҳрванди Русия бошад, шумо вайро ба фарзандӣ гиред, қарори суд ки гиред, дар асоси ҳамун қарори суд шумо метавонед ки шаҳрванди Русия шавед ва барои нигоҳубини он фарзанде ки дар ин Русия таваллуд шудааст, шаҳрванди Русия аст, метавонед ҳамроҳи ӯ дар Русия бимонед. ҳаст ҳамин хел вариантҳо. соима давлатова, апаҷон шавҳари ман соли 2014 спорид гражданство. як ҳафта монданӣ гирифтан ба отказ омад. сабаби отказ чӣ буд? сабаби рад. соима давлатова, вақте ки отказ мешавад вид на жительство гражданство, шумо дар решение бояд тиҳанд, қарори хатӣ тиҳанд. дар ҳамун қарор нависанд ки бо ҳамин сабаб ҳамин отказ шуд. ҳамин хел отказ, ҳамин хел қарор додан. модар теҷе, ман ҳозир дар Тоҷикистон, шавҳарам дар Москав. фаҳмо, агар ё зан ё мард фарзандхонӣ гирад, пеш аз ҳама бояд ки ҳамаи қонуну қоидавӣ шавад. мисол вай кӯдака шумо мешиносед, медонед, ё ки агар ҳамин хел кӯдакистонҳо гирифтанӣ бошед, ба ҳар ҳол ҳамун орган попечительства дар ҳамун ҷои зист ҳаст, ҳамҷа муроҷиат мекунед, ба ваё маслиҳат мекунед, ваё қарор бояд бароранд ва баъд қарори суд метиҳанд ки шумо мисол ҳамин писар ё духтарро писархон ё духтархон гирифтанед. нафароне ки агар бо дар Русия кор кунанд, собиқаи корӣ дошта бошанд, ягон хатогӣ надошта бошанд, ягон ҷиноят содир накарда бошанд, шароити хуб дошта бошанд, яъне маош гиранд, бекор набошанд, албатта ваё метавонанд фарзандхон гиранд, ё духтар ё писар ки шаҳрванди Русия бошад. вақте вай фарзандхон ки гирифтанд, дар асоси ҳамун қарори фарзандхонӣ вай одам мешавад ки шаҳрванди Русия шавад, айрӯи ҳамун фарзандаш. модар теҷе савол додед ки апаҷон чӣ хел переселен гирем? модар теҷе, переселен дар Тоҷикистон консулствои Россия ҳаст дар шаҳри Душанбе. ҳамуҷа навбат телефон мекунед ё меред, навбат мегиред. навбати шумо омад, ҳамаи ҳуҷҷатотон қатъӣ тайёр бояд. меред кадом областе ки агар ҳамун вай бошад, дар рӯйхате бошад ки переселен дар кос, ҳамун областа мегиред. ҳатман фаҳмед ки Москва ё ки гирду атрофи Москва переселен намешавад, фақат дур аз Москва мешавад, областҳои дур мешаванд,
бисёр инсонҳо аз областҳои дур переселен шуда омаданд, дар он ҷо шаҳрванд шуданд, баъди 2 сол 3 сол баъд қарибиҳои Москва омаданд. мо дар теҷе номерошона аз куҷо гирем? Номерои кира мо дар теҷе? номерои кия шумо пурсидасед? номери телефони мана ё дигар каса? масъалаи ҳами переселени ҳозирашда ҳаста. кӯшиш кунем биёен дар ҳами программаи переселенс агар омаде барои шумо осонтар аст. шумо яъне ки аз он ҷо ҳама ҳуҷҷатҳои шуморо мебинанд, месанҷанд, иҷа омадед, тезтар шаҳрванди Русия мешавед. аммо шаҳрвандиро тезтар мегиред. имконият дошта бошед аз ҳамон Тоҷикистон туғурӣ кунед, дуруст кунед, ҳама ҳуҷҷатотона переселен според. номерои посолствои Русияро пурсидастед? мо дар теҷе посолстве ки дар шаҳри Душанбеи ҳавай. аз шумо интернет дазанед, да интернет да Яндекс занед ки контакти посолства Россия в Таҷикистане, вай номерош мебарояд, ҳама адресош номерош мебарояд. Соима Давлатова: аз шавҳарам 2 бор сӯхт, аз писарам 3-юм бор шуд, боз ина аз худам намедонам барои чӣ. Не, Соима Давлатова, барои шуморо ман гуфтам, қарор додам дар шумо ки дар кадом асос шуморо хел рад кардаистиянд, отказ кардаистиянд. мисол вай бояд асос боша, ҳамин асос бояд боша ва ё ҳатман қарор метиҳанд ки мо бо сабаби анами хел хатогӣ ё анами хел кор мо мисол ҳамин нафарро вид на жительство отказ кардем, рад кардем, наметиҳем, ё ки шаҳрвандӣ гражданство наметиҳем. гуфта қарор бояд бошад, ҳамун қарор бояд бошад. чӣ хел ва ё беқарор метиҳанд? шумо бояд ки ҳамун сабабаша доне ку барои чӣ охел ҳавай отказ шуд. мисол сабаба донистан дар кор. баъд ҳозирашда ҳамватанои азиз, ҳамин программаи переселенс ҳаст. кадомед ки агар хоҳед мисол оянда шаҳрванди Русия шудан, кӯшиш кунед, муроҷиат кунед, мабодо бо ин программа маҳкам нашавад. ин беҳад роҳи осон шай барои омадан. мисол унҷа ягон области дура, вилояти дури Русияра мисол мегиред, ҳамунҷа қатъи туғрӣ шуда меед, шаҳрванд ки шудед, маҳқул шуд, ҳамунҷа мемонед, кор мекунед. шаҳрванд ки нашудед, шаҳрванд ки шудед, нахостед унҷа истодан, бо метонед дигар вилоят равед. аммо ҳамина фаҳмед ки переселен шудагӣ агар бо маълим духтур боша, бо ва ёда хона метиҳанд. дар баъзе ҳамин вилоятҳои дур хона метиҳанд. бисёр маълимо духтура хона доданд, мо фаҳмидем, шинос буданд. модар теҷе апаҷон ҳеварам гирифтагӣ мешавад ё ҷиянам гирифтагӣ мешавад? Не, вай ҳевартон барои шумо ҳеҷ кана мешавад, барои шавҳартон мисол фарзанди падар аст. не ки ба ҳар ҳол агар ки касе ки мисол ҳамин шаҳрванд шуданӣ бошад, фақат аз рӯи падар ё модар ё зан ё шавҳар мешавад шаҳрвандӣ. Соима Давлатова: ҳамун ҳуҷҷатҳое ки отказ мебиёянд, наметиҳанд. мепурсем аз шумо хатогӣ ҳаст, мумкин мегӯянд. охи ва ё шуморо ба воситаи телефон мегӯянд ки отказ шуда. ба шумо намегӯяд ки хай қарор дар бораи отказ мо датиҳед ки мо фаҳмем ки аз чӣ сабаб мо отказ шудем аз гирифтани шаҳрвандӣ, гражданство ё ки вид на жительство. шумо ҳамина талаб кунед. модар теҷе: шавҳарам наметонад через додараш гирад. шавҳартон через додараш наметонад. барои гуфтам ку фақат аз рӯи падар ё модар ё зан ё шавҳар метонад шаҳрванд шуда. мисол шавҳартон агар дар Тоҷикистон бошад, переселенс туғрӣ карда биёяд, дар ҳамон анкетаи переселенс менависад ки бародаршай, хоҳаршай шаҳрванди Русияй, ному насаби ҳамон бародар ё хоҳарша менависад. инам ба як фоидае мерасад ба вай.
не ба воситаи телефон намешавад соима давлатова. вай бояд ки фемес шуморо даъват кунад ба воситаи телефон. шумо равед унҷа пурсед ки раз отказ каде, яъне рад каде ай додани гражданство, ай додани вид на жительство. Пожалуйста, дайте нам решение, бугу. Қарор атиет, чтобы мы фаҳмем на каком основании мы отказ шудагем, на кадом асос мы отказ шудагем, мы фаҳмем. ҳатман бояд қарор атиян шумода. не соима давлатова ҳеҷ вақт телефон қатӣ бовар накунед. ҳатман хутон рафта дар ҳамун ҷо ҳал кунед. зиёд инҳо ҳамон байншон одамое доранд ки одамое ки гирду атрофи ҳавода кор мекунанд. ҳаваё метонанд ки мисол ҳамара дарун доромада фаҳмида ба шумо гап зананд. вай ҳамин хел одамошон дар беруно кор мекунанд. ҷои перевод, тарҷумаҳои документ, ҳамин хели ҷода бояд дар ҳар як шаҳр, дар ҳар як ноҳия бошад. модар теҷе шавҳарам дар Россия ману кӯдаком гирифта метонем аз душанбе. хутон ягон маълумот доред? маълумоти олии миёна модар теҷе ягон касбият доред ё ки фақат мактаби миёнаро хатм кардагӣ? агар ки ягон дипломи духтурии маълимӣ дошта бошед бо хубтар. агар надошта бошедам дар як хел вилоятҳои Русия ман худам шоҳид ҳастам ки зиёд инсонҳо ай Тоҷикистон, вилоятҳои дур дури Русия омаданд. ҳатто баъзеш диплом доштану аммо ҳамунҷа дар ҳамун вақте ки ҳамун муроҷиат мекунед ҳамун сафорат консулгарӣ унҷа журналҳои калон метиҳанд кадом област меред, чӣ вазифаҳо да кор кардан метавонед. бисёр одамо ба ҳайси говҷӯш ҳатто бовар кунед. ман худам ҳамун ба ҳавоё ҳамсӯҳбат шудам. ба ҳайси говҷӯш, коргари калхоз, савхоз анаме хел навистанд. ҳамуно тезтар ҳамун роҳшон кушода шуд ба Русия омадан дар ҳамун калхозу савхоз. баъзеш ку бовар кунед дар ҳамун калхозу савхоз кор кардан, оилавӣ кор кардан, хонашонам додан, маошои хубам мегиранд, шаҳрвандам тезтар шиданд. ҳамин хел инсонҳоро бисёр ман дидам дар таҷрибаи корӣ. модар теҷе медсестра тамом кардам. баъдаш биология химия ҳамин сол тамом кардам. биология химия ягон донишгоҳ тамом кардем. албатта ин медсестра касби хуба. ҳамин химбиологам агар тамом карда бошед университет инам хуба. фақат переселенс анам хел одамоя мегиранд. модар теҷе зиёдтар ҳамин фармон баровардааст ҳамин роҳбари давлати Русия ки нафароне ки маълумоти миёна доранд, олӣ доранд, диплом доранд, касбҳои хуб доранд, ҳамонора мисол ки ҳамин программаи переселенс қатӣ биёнд, ҳамонора қабул кунед. модар теҷе донишкадаи омӯзгорӣ. хам донишкадаи омӯзгорӣ ҳамун химбиолог тамом кардед. ҳамин хел не хай химбиолог тамом кардагӣ ҳатто дар ҳамин Русия дар баъзе беморхонаҳо, дармонгоҳҳо, поликлиникаҳо ба ҳайси ҳамун вай кор мекунанд. бисёраш лабораторияда кор мекунанд. соима давлатова мо насиб рӯзи ҷумъа мерем. шавҳарама гуфтам пурсен кани чанд бор шуд пули бисёр мо сарф кардагем. апаҷон дар 4 одам ҳамин дафъ ҳам кани спорем чӣ мешавад? соима давлатова чӣ месупоред? вид на жительство месупоред? соима давлатова агар шуморо айрӯи аттестати соли 1992 бо айби худ чунки вақте ки ваё ҳуҷҷат қабул мекунанд соима давлатова инспекторои фемес бояд ваё уҳдадоранд ки ҳар як ҳуҷҷата санҷида гирифта ба қабул кунанд ба имзои шуморо гиранд. ба шумо да ҳуҷҷат подтверждение метиҳанд ки ай шумо ҳам хеле ҳуҷҷат гирифтанд. не ки мегум ку ҳастанд бисёр ҷода ки баъзеш беаҳамият ай, баъзеш худаш сарфаҳми корш намерава, мардума сарсони саргардон мекунанд. бо мебинанд ки шумо намефаҳмед, барои ҳавай боз зиёдтар сарсон мекунанд. ҳамон вақт бояд ки мегуфтанд ки аттестати шумо намешава, ҳуҷҷатҳои шуморо намегирем, равед имтиҳони забони русӣ супоред, сертификат қатӣ биёед. нагуфтанд. ана диди ки бо отказ шуд. майли шумо супоред имтиҳони забони русӣ супоред, акун як бор аз сари нав бо медосмотр мегзаред, справкаи тиббӣ мегиред. ва я нагиред намешавад ай сари нав, чанд моҳ ба фикрам гузаштагӣ ай. ҳама справкаи тиббия ҳатман мегиред. акун баъд бо пилус бо нав шуда коронавирусам вай мешава мегзарен.
хулосаи коронавирус ҳам бояд бошад. Ин бо дополнение изменение шудагия дар ҳамин сертификати ҳамин медосмотре ки барои вид на жительство мегзаранд. ҳамин бо коронавирус вай шудай ай сари нав шудай анами ҳам мегзаранд. майли чӣ гап не, ҳамун дигар ҳуҷҷатот тайёрай, ҳамин масъалаи тиббӣ та гузар, масъалаи вайта имтиҳон та гузар, кани бо чӣ баҳона меояд, ҳамаша ҷамъ ки яборига спор. не мисол шумо тарҷума кардагии ҳуҷҷатотона тарҷумаш места. масъалаи наи имтиҳон меспоре, сертификат мегире, ҳамун справка мегире, ҳамун 4-5 намуд вайора мегзарен. туб диспансер, нарколог худуд медони гузаштаги ҳавера ҳамаша мегзарен. фақат шумо имтиҳон мондаи ҳамин дига ягон камбудӣ надорен ку ба фикрам. шуморо камбудитон ҳамин аттестат буд. ба ҳар ҳол аку ва муҳлати духтуритон гузашт. медосмотр бояд ай сари нав гузаре соима давлатва. беке салом апаҷонсозе. салом алейкум хуш омадӣ беке. ман намедонам худат зан ҳастӣ мард ҳастӣ. хуш омадӣ, марҳамат. барои ҳавай соима давлатва то 15 сентябра кӯшиш кун вид на жительствата спор. кӯшиш кун. мисол агар ҳози ҳамин пандемия намешид, шуморо вид на жительство отказ кардан, шумо бовар кунед ку тичени 15 рӯз бояд ки мебиромадед ай Россия бояд мебиромадед, ба обратно омадед мигратсиони нав қатӣ бо ҳуҷҷат вай мекардед. анами пандемия бобо бине ки то 15 сентябра роҳбари давлати Русия бо мисол сабукӣ овард. модар теҷе ҳозир кор кардааста бошад посолство дар душанбе. албатта кор кардаистодиянд. мумкин ранги ҳамиҷа телефон қатӣ, запис қатӣ, навбат қатӣ боша. ҳар май одаморо дар як рӯз қабул карда наметавонанд. шумо зан ҳастед беке. хуш омадед. 29 сола хоҳари азизи ман мешидед. хуш омадед, марҳамат. модар теҷе дар хуҷандам бошад посолство. бояд консулство бошад дар хуҷанд. консулствои ҳамин Российской Федерация бояд бошад. шумо муроҷиат кунед, дар интернет занед, мумкин адресо контакти суроғаш бурояд. соима давлат ва бале медосмотр сертификатҳо апаҷон душвор шуд. бале бисёр шиносон ай ман маслиҳат пурсиданд. ман фаҳмидам, ай фмс занг зада фаҳмидам, гуфтанд ки ҳа коронавируса бояд ҳатман споранд. и нав шудаги ай. хулосаи ҳамун коронавирус бояд боша. албатта дар хуҷанд, дар вилояти хатлон бояд консулгарии Россия бошад, барое ки раҳ дурай ҳама душанбе рафта наметавонад ку. бояд боша. буд аввалак, ҳози ман намедонам. ҳози барое ки дар он ҷа нестам намедонам. хай кӯшиш кунед. шумо медонед ки байни давлати Русия ва Тоҷикистон шартнома баста шудаги. ман видео партофтам ку ду шаҳрвандӣ двойное гражданство. русия ягона ба давлати Тоҷикистон шартнома дорад, ду шаҳрвандӣ дигар надора ба ягон ҷо. ягона ана ҳамин Тоҷикистон қатӣ вай дора шартномаи ду шаҳрвандӣ двойное гражданство. бале модар теҷе навистай ки гуландомҷон адресоша тиен. бале ҳамин адресо дар ҷое ки чӣ корхона, идора, консулгария касе медонад, ба якдигар тиед, ба якдигар кӯмак кунед. ҳамватанои азиз, якдигарро дастгирӣ кунед. ин дунё дунёе нест ки мо саркашӣ кунем аз як кӯмаки якдигар. инсон дар ин дунё ҳамаи мо меҳмонем. дастгирӣ кунед, якдигарро дастгирӣ кунед. дамо ҳаминаш хубае ки двойное гражданство мешаванд на шаҳрванди ду давлат. касе хоҳад инҷа зиндагӣ мекунад, касе хоҳад дар Тоҷикистон зиндагӣ мекунад. ҳамин дар ду давлат баробари ҳамин шаҳрвандои ҳамин ду давлат ҳуқуқ дора зиндагӣ кунад. ҳатто нафақа гирад, нафақаи пиронсолӣ. баъзеҳо маъюб шудан, омадан дар инҷа шаҳрвандии Русия гирифтан, нафақаи маъюбӣ мегиранд ин Русия.
нафақаи пиронсолиам бисёриё туғрӣ кардам. Ман ҳоз 1 соат пеш як зан ба ман занг зад ки ман маълима кор кардам дар Душанбе, аз он ҷо ба нафақа биромадам ва омадам иҷа аз рӯи фарзандам вид на жительство гирифтам. Маслиҳат пурсид. Ман гуфтам албатта шумо ҳамун лични дела доред дар ҳамун пенсиони фонди ҳамун Душанбе, ҳамун лични делаи ҳамун нафақатона бояд инҷа равон кунам. век ситора апа рости адресоша намедонам. хешои мо через хуҷанд споридан, отказ биромад. агар Душанбе қатъи имконият дошта бошед, консулгари Душанбе қатъи според. Консулгарие ки аз Русия дар Душанбе вай хубтар. агар ки имконият бошад, агар ба Душанбе раве ягон хеш табор хона дошта бошед, бо осонтар меғалта. модар теҷе апаҷон дар куҷо кор мекунед? шумо ман напурсидаистед. ман ҳуқуқшиносам, ҳуқуқдон, юрист. ман собиқ корманди суди олии ҷумҳурии Тоҷикистон, собиқ адвокати ноҳияи Исмоилӣ шаҳри Душанбе. айни ҳол дар Русия ҳастам. вале ин пандемия намешуд, бо Тоҷикистон мерафтам. ҳам дар он ватан зиндагӣ мекунам, ҳам дар ин ҷо зиндагӣ мекунам. ёрии ҳуқуқӣ мерасонам. касе ки агар мисол хоҳиш кунад, илтимос кунад дар ягон суд иштирок кунам ё дар ягон ҳуҷҷатгузорӣ ва ё ман шартнома бандан иштирок мекунам. шартнома набандан анахе маслиҳатҳои ҳуқуқии ройгон ба воситаи ютуб, одноклассник, фейсбук ба мардум медиҳам. бале беке, ҳамун Душанбеам зиёд инсонҳо омаданд. зиёд инсонҳо переселенс туғрӣ карда омаданд. зиёдашон аз ман маслиҳат гирифта буданд. ман ба онҳо гуфтам чӣ ҳуҷҷатҳо бояд гиред, чӣ хел муроҷиат кунед ба вайҳо. ҳамашона ман фаҳмонда будам. ҳамно туғрӣ карда омаданд. модар теҷе гуландомҷон, телефон аз хоҳаратон гирен. албатта якдигара кӯмак кунед. телефонҳо ман телефонҳошона доштам. ростӣ дар куҷо навиштагиам, ҳози блокнотамам аз пешам дуртарай ва телефонҳоро ман метавонам ки ба шумо вай кунам, фаҳмонам, нависонда ё ки гап занам. аммо агар вақтон бошад, компютерема гирон кунам. ҳози ман дар телефонам нав аз кӯча омадам. агар вақт бошад, дар ҳози компютера гирон карда медаром, мековам, ба шумо мефаҳмонам ҳамун суроғҳое ки дар шумо дар кор аст. соима давлатова, ҳозир шавҳари ман ВНЖ бесрочный дорад. экзамен спорад, дар гражданство спорад мешавад, 2 диплом дорад. агар дипломош то соли 1991 аз Тоҷикистон гирифта бошад, экзамен намеспорад вай. агар дипломоша баъди соли 1991 аз Русия гирифта бошад, имтиҳон намеспорад вай. ба ҳар ҳол нафарое ки ҳамин маълумоти олӣ доранд, агар переселенсам ҳуҷҷат споранд, вид на жительствам споранд, граждан споранд, бояд ино дар навбати аввал ба назар гирифта шаванд. ин фармони ҳамин роҳбари давлати Русия ки мутахассисо, нафароне ки диплом доранд, маълумоти олӣ доранд, касби хуб доранд, инҳоро қабул кунед тезтар гуфта. век апаҷон, ман РВП гирифтам, кор намекунам, метавонам налогаша спораму вид на жительствада супорам. падару бародарам гражданин, шавҳарам. агар веке падару модари гражданин доред, ба ҳар ҳол РВП доред, шумо вид на жительство супоред. ҳамин хеле ҳози ман паёмакҳо тез мераванд, успед намекунам хонум. Басир 91, салом апа, ман гӯш дорум вале имкони навиштан надорум, узр. ҳеҷ гап не Басир 91, ҷони ширин, ҳамин вақту шид навистан гир набоша, ҳамин телефонамон гӯш кардан гир, ҳамунам як чи фоида мераса. хуш омадӣ, саломат бошӣ. манам бисёр вақт ҳамин хел вай мешавад, асоби на ҳамун эфирҳои шаҳло мешавад, ҳамун шаҳлои дугонам кӯчаҳои Германияда мегара, баъд баъзе вақт кор дорум, мемонам айдур гӯш кардан, нигоҳ кардан мегирам. овозотонро мефаҳмам, овозҳои шаҳлоро мефаҳмам, навистагиҳои шуморо мехонам
вақти навистанам набоша ақаллан гӯш мекунам, хушҳол мешавам ки овозаи ҳамватаноро мефаҳмам. ҳар куҷо боша ҳамватано соғ саломат боша. Бовар кунед ман дар ҳама ҷо ҳамин тарафдор ҳастам ки ҳамватанои мо доим сарбаланд бошанду доим ҳамин зиндагӣ хуб дошта бошанд. ҳозир ба фикрам бисёр ҷо телефон қатъи аввал сабт мекунанд, запис мекунанд, баъд меран. Неки медоне ки ҳатто солҳои 2010-11 буд ҳамун консулгарии Русия посолства телефон доштанд. Менавистӣ, навбат мегирифтӣ, баъд мерафтид. ҳатто баъзе бисёр шиносон навбат гирифтанд, мега ки мо навбатҳомо 3 моҳ 6 моҳ да мерасид. Анам хел мегуфтанд шиносое ки аз ҳамунҷо омаданд. Алиҷон теҷе, раҳмат апаҷон барои суханои хуб. хушомадӣ. марҳамат. агар касера зан ё шавҳараш гражданин боша, барои вай беҳад осон мешавад шаҳрванд шидан, беҳад осон мешавад. ман ҳозир кӯшиш мекунам ази интернет мавай кунам, гирон кунам. ҳамун масъалаи шумо гуфтед телефонора як борига такрор кунед, телефони куҷо дар корай ман вай кунам. ина ман нав компютери ма гирон кардам. консулгарии шаҳри Душанбера кадомет нависте пурсиде телефонша ба фикрама? модар теҷе Душанбе российский посольство номер гуфтеда. ина ҳози ман нав компютер ма гирон кардам. ина назди компютер омадам. ина ҳози мекушом мебинам барои шумо. ҳамун сафорати Россияра ман мебинам. ҳози ман мебинам. кадом суроғайра мепурсӣ, ҳози ман кофта шумода гап мезанам. кадом адрес дар кор боша. российский посольство ҳози компютер кушодаистам мебинам, вайтон мекунам. ручкаву дафтар гирен, коғаз гирен ки ман агар ёвам шумо да гап занам нависен. я 10-15 сол пеш ҳамин хел навбата ба телефон мегирифтам барои ҳамун даромадан. соима давлатова дипломашон аз соли 89 апаҷон. хайр дар тақдирамон чизе бошад. аз соли 89 бошад имтиҳон намеспорад. вай озод ай имтиҳони забони русӣ. то соли 91 касе ки диплом дорад ё ки вай дорад аттестат дорад, то соли 91 имтиҳони забони русӣ намеспорад. веке ситора апа шавҳаратон гражданин набошад, наметонед через посоли Россия апаҷон. через посол вай мешавад.
программа переселенец мешавад. масъалае ки зан ё шавҳар шаҳрванд гражданин бошад, метавонанд ки русия омада ҳамин ҷа вай кунанд, споран ҳуҷҷатошона. ҳамин нафаре ки то 91 диплом доред, аттестат доред, я фаромӯш насозед ки имтиҳони забони русӣ намеспоред. кани ки гуфта буд телефонора метонед ки вай кунен, нишонтиюм нависта мегирен, коғаз ручка гирифтен, ки пурси телефон ҳозир амҷа ки пурси телефон, телефонои ҳамон вай посолствои Россия дар Тоҷикистона. ҳа ёфтам, шумо гирифте ручка, коғаз гирифте, тайёре, нишонтиюм менависе, дидай соден, дидай соден, ҳозина ман дар экран нишон додаистам. ана гире навистан гире, ман хе экрана меқапам, шумо навистан гирен. мана навистагӣ ку адрес Республика Таҷикистан, город Душанбе, улица Абу Али ибни Сино, доми 29/31. дидем? шумо дар экран дидай содед телефонора, ман нишон додай содам, ё ки гап зану менависе. номероя хонам, фаҳмо нависе номер +992, навистен +992, навистай соден. телефонро ман гуфтаистам, навистай соден. ана диден ами телефонора. диден номероя, ё ки такрор кунам. рост меги соима давлат ва бисёр инсонҳо мебинам ранги шумо. хонум, нависе агане +992 37 235 98 27. навистед модар теҷе. ҳами коди ҳами Тоҷикистон +992 медонен, да ҳамаи телефоно ҳамина мисол менависанд. вақте шумо дар Тоҷикистоне, шумо бе код менависе, фақат мисол ҳамин рақами 2 қатӣ сар мешавад, 235 98 27, 235 98 27. нависте я номер зиёд ай, ман ҳамаша такрор мекунам. ҳозир модар теҷе навистем. бо дигар номер ман абине 235 70 65, 235 70 65. бо дигарша нависед 235 0906, 235 0906. ясамин ризоева, хуш омадед.
ман ҳози агар скриншот кунам ман ай вай мебурам, ай эфир мебурам, намешава. барои ҳавай гуфтаистам, навистаисти модар теҷӣ. хоб ҳози чандумша нависти? Сеташа бо нависе 2 36 28 24 2 36 28 24 навистиша? бо дигаша нависен 2 36 22 53 модар теҷе нависти? 2 36 22 53 дигарша нависен 2 35 27 33 2 35 27 33 нависти модар теҷӣ? факса навис, факс. факс медони? факс любой ҳуҷҷата равон кунӣ мерава ба ҳавая. факс мешава +992 37 2 35 27 33 не ин номер буд. факса ҳози навис, факса +992 37 2 35 88 06 анами факсай. факса нависен +992 37 2 35 88 06 бо менависи модар теҷи телефон. телефон бисёра менависи? модар теҷи навис бо. телефон навис 2 35 26 35 модар теҷи. электрони пошташ нависед ҳарфи англисӣ майда е м б а дута эси англисӣ ва ю нуқта душанбе ба англисӣ сабачка я буква ҳарфи майдаи англисӣ я нависти модар теҷӣ. анами телефонҳо якташ кор мекунам. телефонҳои лозимара модар теҷӣ ба шумо меган. суроғора гуфтумад ки шаҳри душанбе, улица Абуали ибн Сино, доми 29/31. ай ҳамин телефон ба ҳар ҳол яташ мегира. чӣ савол дошта бошӣ метиям. агар бо телефон дар кор боша ман гап занам. телефон ҳаст бо модар теҷӣ менависи яке одами ай бо иношам дар кор нашаванд. 2 35 26 35 навис. 2 35 26 35 и бо амин ваяйку 2 35 26 35 саволои ҳамон шаҳрвандӣ Русия гирифтанай дар асоси мисол ЗАГСу дигар. По вопросам РВП агар ки нависи по вопросам РВП 2 36 28 47 по вопросам РВП навистагӣ 2 36 28 47 такрор дорам модар теҷи навис. марҳамат модари теҷи, анамун адресоя додам, телефонора додам.
дар тамос шавен дар ҳамин тоҷикистонен гӯян ки мне можно записаться ҳамон на переселенси бугӯ агар ки нависанд ному насабта менависанд рӯзи ҳамон қабула менависанд ки фалон рӯз соат биё не ки то рӯзи қабула ҳамаи ҳуҷҷатота хуб ки агар як хато боша як ҳарф хато боша мегардонанд бо 5-6 моҳига навбат мешинӣ модар теҷӣ фаҳмидаисти гапи мана яъне ки ҳуҷҷатота чӣ хел туғрӣ мекунӣ айрӯи шаҳодатномаи таваллуд модар теҷӣ айрӯи шаҳодатномаи таваллуд нигоҳ мекунӣ ай ҳамун рӯи шаҳодатномаи таваллуд фамилия ному насабу туғрӣ боша ягон ҳарф хато набоша ягон рақам хато набоша фарзанд дошта боше фарзандотонам ҳамчун ягон ҳарфи шаҳодатномаи таваллуд хато набоша хатогӣ набошад фамилияи тоҷикӣ боша иваз кунед масалан мешава куина мисол фамилияи тоҷикӣ қатӣ мисол зода ина хеле чизо қатӣ намешава масалан мешава али вали султонович бояд ҳамин хел боша ализода вали вализода али и хелиён намешаванд айҷа ҳуҷҷатгузорӣ карда барои ин мегардонанд ҳуҷҷатҳо шаҳодатномаи таваллуд сар мешава касе ки қатид переселен меяд кадом фарзандата худат шаҳодатномаи таваллуд паспорт доштагид паспорту ҳатман паспорту перевод мешаванд баъд ман ҳамин қам медонам ки ҳамин масъалаи ҳуҷҷатот перевод хато набоша ки бо мегардонам барои як хато мегардонам мегарав исправит ку биё диплом дошта бошӣ ба забони тоҷикӣ боша дипломта перевод мекунӣ печат худуш русӣ навистагӣ боша печатш тоҷикӣ боша барои ҳаваям мегардонам дипломам бояд ки перевод дошта боша перевод через нотариус заверит мешава медоне куҷода перевод мекунанд гостиницаи душанбе дидагӣ бошен гостиницаи вай тоҷикистон дар душанбе гостиница тоҷикистон дар шаҳри душанбе ҳамон аввал парк лелин буд ку ҳозир парк рӯдакиай ба фикрам анамуҷада дуюм этажда переводи ҳуҷҷатҳо ҳай мумкин хайбон хелбо аделои перевод зиёд шуда боша ё шама намедонам анамуҷа бояд ки ҳамаи ҳуҷҷатта перевод кунӣ ба забони русӣ бо нотариус мерай печат мемонад заверият мекуна баъд ӯ посольствои россия консулса қабул мекуна ба ҳуҷҷати тоҷикӣ қабул намекуна на дипломта на паспортота бояд ки ҳамаша перевод кунӣ соима давлатова ҳамин шаҳодатномаи духтари ман зода ҳаст алиш кунем рвп бо ҳамин гирифтем хай ба фикрам ки ояндашда мумкин баъд мушкилаш нағалта бисёриҳо алиш карданд зиёд инсонҳо омадан алиш карданд модар теҷе навиштед ки дипломам як тарафаш русӣ албатта одамо бисёрш дипломаш як тарафш русия шаҳодатномаи таваллудаш як тарафш русия не ки шаҳодатномаи загс як тарафш русия не ки ба ҳар ҳол переводи пурра талаб мекунанд ё ҳамон бояд перевод кардагӣ боша бо печатош ҳамаш айгуҷо кадом мақомот додай ба забони русӣ бояд боша номери мана нависен 8-965-115-1608 фақат илтимос занг назанед сообщение нависед ё галасаво ё сообщение фақат занг назанед ки зиёд инсонҳо корои зарур дорам ман телефонма банд карда наметонам такрор мекунам телефони ман 8-965 не иҷа 8 мегири дар россия ай тоҷикистон +7 мешава ай тоҷикистон +7 965-115-1608 нависти модар теҷе номерои мана пурсидӣ номером имо дорум вибер дорум ватсап дорум инстаграм дорум телеграм дорум ҳамаша дорум модар теҷе телефони мана нависте
модар теҷа як бори дигар телефони худама марҳамат +7 965 115 1608 басир 91 номерои апай ширини бронова. бале бале басир 91 шумо дорена касе агар пурсад тиен не ки илтимос биген ки мада занг назананд фақат паёмак сообщение равон кунанд. ман умуман вақти гирифтани вай надорам телефонора. касе мепурсад тиен не ки фақат биген ки ҳамн сообщение ё галасавои равон кунанд ман вақт чид ҳамнора мегирам баъд ҷавоб метиҳем. дар ютуб ҳам хел эфир мекунам ё ки баромад мекунам ба саволотон ҷавоб метиҳем. барои саволот зиёданд дӯсто ҳамватано ай Россия ай Тоҷикистон ай Ӯзбекистон бисёр телефонҳои манам медонанд. ман бисёр мегӯям ки сообщение роҳе кине ки ман телефонма зайнид накунам барое ки як хел одамш зарурай баъд намеёбама. вақте телефон зайнид боша вай намеёба вай инсон. марҳамат модар теҷи чизе дар кор боша пурсен ман тайёр барои ҷавоб додан. худо ҳаматона кушоиш диҳад. барои переселенс аввали аввал занг зан навбат бигир. аввали аввал занг зан навбат бигир. барои навбаташ тез намераса. ман медонам навбатш беҳад дурбадарозай. навбат ки гирифтӣ баъди навбат гирифтан ба ҳуҷҷатота туғрӣ кардан гир айхтай гудакотай ҳуҷҷатота туғрӣ кун бехато боша. баъд бо да ҳамун назди ҳамун консулгарию сафорати ҳамун Русия дар Душанбе дар гирду атрофаш ҳамин хел нуқтачаҳое ҳаст ки ҳамуҷа махсус одамо ҳастанд дар ҳамун компютер ариза анкета ҳама ҳуҷҷатотона туғрӣ карда метиҳанд гиҷош хатоя гиҷош чия ҳамаша мефаҳмонандтон дар ҳамун гирду атрофи консулгарӣ ва сафорати Тоҷикистон махсус ҳастанд ки бисёраш русҳо кор мекунанд бисёраш тоҷикан забони русия хуб медонанд. анаваё кӯмак мекунанд. муроҷиат кунед ҳаваё ҳама тарафа ҳуҷҷатотона тафтиш мекунанд. барои ки ҷо навбат гирифте диромаде агар ба ҳар ҳол ҳама тарафа бехато боша ку хубтарай. бехато боша кортон пеш мерава. агар мисол ягон хато боша бо барои як ҳуҷҷат мегардонандтон. пеши қараболо модар теҷе бале бале анам қараболо айку калсаво қараболо ҳамун балнисаи қараболо ай тарафаш сафорати Русия ҳай ҳамуҷа мисол сафорат чай баъд консулгариш медони киҷа пединститута дидагие на анам пединститута и тарафаш консулгариш ҳай хонаҳои замини ду этажа ҳай ҳамуҷа дар як хонаи замини консулгариш буд агар дигар ҷо накӯчида бошанд модар теҷе консулгари ҳамин Русия дар пеши қараболо сафорат шай консулгариш дар пеши пединститутай ҳамун институти омӯзгорӣ ай тараф шай пурсе нишонтон метиҳам. человек пурсида касе шаҳрвандии Россияи Тоҷикистон дора метона боз шаҳрвандии ягон давлати дигар гирад. албатта агар дау дигар давлатҳо ҳамин хел дар қонуншон дар конститутсияшон боша ки мисол шаҳрвандоне ки дорои ду шаҳрвандиянд онҳо метавонанд бо шаҳрвандӣ ба онҳо диҳанд шартнома агар боша байни ягон давлат метиҳанд. вай аз кадом давлат аст фаҳмидан лозим кадом давлат масалан одаме аст ки шаҳрванди Тоҷикистони Русия аст мехоҳад ки давлатҳои Европада шаҳрванд шавад. Европа ҳам ҳамаи давлатш намегирад ду шаҳрвандира. ҳатто як шаҳрвандиша як хел давлатҳои Европа намегиранд. отказ ки меган баъд мисол шаҳрванди моро мегирӣ. ҳар ҷо ҳар хелай ҳар ҷо ҳар хел қонуну қоида дорад. ва фаҳмидан лозим кадом давлат. ман
фақат кадом давлатеро ки аниқ гӯяд ки фалон давлат ман мехоҳам ки шаҳрванд шавам ва ман давлати русияву тоҷикистона шаҳрвандаш ҳастам ва мехоҳам фалон давлати европада шаҳрванд шавам, ман метонам баъд ки ҳамун давлати шуморо ман биному фаҳмам ба шумо фаҳмонам. баъд ҳамаи давлатҳои рӯи дунёро ман ҳамин хел дар баромад гуфта наметавонам. Турсия ё Кипр? давлати Турсия не ки бисёр вай дорад ба дигар давлатҳо, ба шаҳрвандои дигар давлатҳо иҷозат додагӣ ҳаст ки мисол шаҳрванди Турсия гиранд. Человек Турсия ё Кипр гуфтед, ман мебинам ба шумо баъд мегӯям. Соима давлат ва навистед. Апаҷон раҳмат ки ба саволҳои мо ҷавоб додед. бале Соима, бепарво набошед. ба як чия фаромӯш накунед ки ҳамин гирду атрофи ҳамун феминистҳое ки ҳуҷҷат меспоред нуқтаҳое ҳастанд ки перевод мекунанд ва ба ҳамун кормандои ҳамун фемез саволу ҷавоб карда метонанд. Аксарият вақт мисол агар даромада ягон чиро пурсида натонистед, метонед ба воситаи ҳамонҳо фаҳмед, пурсед. Агар тонед худтон даромада пурсед. ҳатман коре кунед, вид на жительство според.
модар теҷе ташаккури зиёд апаҷон. Марҳамат модар теҷе. Кае дидим ҳами эфир дай марҳамат. Ба тамоми саволҳо ман тайёр ҳастам ба шумо ҷавоб бигӯм, шумо истифода баред, то ки мушкилои шумо кушода шавад. соима давлат ва кӯшиш мекунам ин дафъа беҳтар шавад. Кӯшиш кунед, фақат кӯшиш кунед. ҳамин хел ҳуҷҷат супоридед, бепарво набошед, назорат баред. Ягон нафарое ки дар гирд атроф кор мекунанд, ҳуҷҷатҳо перевод мекунанд, анкета пур мекунанд, заявление пур мекунанд, ҳамонҳо тест даруни ҳамон дохили фемесо даромаду баромад доранд ва ё ҳама бохабаран ай ҳамаи чи. ва шумо метавонед ки мисол худатон ё ки ба воситаи ҳаваё фаҳмед, то ки ягон камбудие бороҳ нашавад, надода нашавад. коре кунед, ҳамин вид на жительстворо ҳатман гиред. касе забони русиро хуб донад, носител русского языка, агар бо имтиҳон супорад дар назди комиссия, бо хубтар аз қарори ҳамон комиссияро гирад, агар вай бовар кунед тезтар шаҳрванди русия мешавад, осонтар мешавад нафароне ки забони русӣ медонанд. нафаре ки масъалаи гражданство пурсидед ку агар шумо шаҳрванди русия бошед, айни ҳол русия фақат аввал ба тоҷикистону туркменистон двойное гражданство шартнома дошт, аммо туркманистон бекор кард шартномаро. айни ҳол тоҷикистон бо россия двойное гражданство дорад, душаҳрвандӣ дорад. яъне аз ин ҷо маълум аст ки россия фақат душаҳрвандӣ бо ҳамин тоҷикистон дораду халос. ман ҳозирашта ҳамин хел фаҳмидаистам, дидаистам. агар ки ягон қонунои нав агар ба имзо расида бошад, ман метавонам ки қонуноро як бори дига варақ занам ва баъд ба саволҳои шумо ҷавоб диҳам ки шаҳрванди русияу тоҷикистон бошад, бо ай турсия ё кипра гирад. ва ман ҳамин қа медонам ки русия фақат тоҷикистон қати двойное гражданство дорад. модар теҷе ташаккури зиёд. марҳамат модар теҷе. аз пай ҳуҷҷатот шавед. ягон хатогӣ набошад. шаҳодатномаи таваллудои худтон, фарзандо, ай шавҳар, хати ЗАГС. ҳамин хати ЗАГСам агар як рақам хато бошад, як ҳарф хато бошад, бовар кунед ҳамин сафорати русия дар тоҷикистон, дар душанбе консулгариш ҳамин қа тафтиш мебаранд ки як хато бошад мегардонанд. ҳуҷҷата қабул намекунанд, мо моҳҳо навбат меистем. хуб мешавад ки мисол ҳамон ҳуҷҷата якбора дуруст карда баъд равен ҳамунҷа. шумо вид на жительство спорида бидед, шуморо отказ карданд. вид на жительство да бояд имтиҳон според. вид на жительство меспорем ку РВП аз байн бардошта шуд. аммо ман ҳайронам, дар баъзе областҳо меган РВП пурсида истодиянд. и ҳайронам ки россияда ҳар хелда ҳар ҷо РВП аз байн бардошта шуд. ин фармон бироварда буданд ки фақат вид на жительство споранд. як хел одамо мада занг мезананд, меган мора РВП вай доранд спорем гуфта истодиянд. век ситора апа ҳоли очама номерошонатиам аввал гап занед ва ё мепурсанд чӣ ҳуҷҷат дар кор, баъд равен. кадом ҳуҷҷатҳо барои консулгарии русия гуфта истед шумо? бек барои кадом ҳуҷҷатҳо? унҷа ҳуҷҷатҳои асосӣ мешавад паспорт, шаҳодатномаи таваллуд, хати ЗАГС, диплом. ҳама ҳуҷҷатҳои асосио ана ҳаминанд. баъд донистани забони русӣ. баъзеҳо дар ҳамон славянский университет имтиҳон меспоранд, вай метиҳаншон, диплом метиҳаншон. диплом метиҳанд ки ҳами забони русия медона. мегӯм ку касе то 91 сол мактаби миёна хатм карда бошад ё диплом дошта бошад, айвай намепурсанд на сертификат, на диплом.
аз аму тоҷикистонам касе биёя аму переселенс кати вай то 91 хатм карда боша намепурсанд. баъди 91 мепурсанд. ана амун бисёриҳо славянский университет да имтиҳон месупоридан, сертификат ё диплом мегирифтанд ки знани русского языка гузашт гуфта медонад. славянский университет аму пеши родоми якайку дар шаҳри Душанбе. акози бо намедонам ки бо мумкин ягон ҷода шудае барои аму имтиҳони забони русӣ супоридан дар Душанбе. фаҳмеда хай пурсед бо мегам. соима давлатова модам супорида истиан додари шавҳарам гирифт ба наздикӣ. додари шавҳар чӣ гирифт? соима давлатова беке ҳо сертификат гирифтан хоҳарам. сертификат ай куҷо? ай Душанбе гирифтан ё ай Русия? ҳозир амун переселенсо ай Душанбе сертификат мегиранд. бале, сертификат ай Душанбе мегиранд. яке ҳамун сафорати Россия ё ки консулгариш агар шартнома дошта бошад ай ҳамунҷа сертификат бояд гиранд. яъне ки ваё шартнома доштан ба ҳамун славянский университети дар шаҳри Душанбе буда. агар гуҷое ки ваё шартнома надошта бошанд сертификати ваёро ба назар намегиранд. бо ҳамия фаромӯш накуне. ҳаминам бояд ки ба ёд бигирен. не ки славянский университета бояд ба назар бигиранд. барои вай университетам ай Русиям ҳисоб мехӯрад ку. филиалҳои Русия бисёрш дар ҳамун ҷаҳанд. соима давлат ва РВП гирифт. ки РВП гирифт? ҳевартон гирифт. бисёр переселенсо ай ҳамунҷа ҳуҷҷатошона барои РВП супоридан. айму Душанбе барои РВП супоридан, дар Хуҷанд супоридан, дар Душанбе супоридан. баъд ҳамунҷа омадан иҷа РВП-ра дар ҳамун паспортошон печат задан ва баъди 1 ҳафта 2 ҳафта як хелш гражданство да супорид. гражданин шудан баъди 4-5 моҳ. бисёри хелиёра мо мисол фаҳмонда дода будем, ҳамуно ҳаминҷа шаҳрвандӣ гирифтанд дар асоси ҳам программа переселенц. веке нависте ки бояд пропискаям Душанбе да бошад. фарқ надорад шумо ай куҷои Тоҷикистоне барои программа переселенц фарқ надорад, қабул кардан мегиранд. фақат аввал навбат мегиранд ку навбат мегиранд ва ё менависанд ному фамилиятона. ҳамун рӯзи навбат ҳамун соат бояд шумо ки 1 соат пеш ҳамунҷа боше. баъд ним соат пеш ай дар омадан охранара занг мезанед. вай мисол меге ки ман навбат истодагӣ медароратон. баъд прописка бояд фарқ надошта бошад. куҷои Тоҷикистон бошад бояд паспорт дар қайд бошад. не ки ҳозир паспортҳои загранпаспорт қатӣ меоянд. аввал солҳои пеш паспортҳои миллӣ буд ку тоҷикӣ анваё қатӣ меомадан РВП мегирифтанд. ҳозир загранпаспорт қатӣ мегиранд. веке навистед ки апаҷон хоҳарама аввал гардондам прописка бояд Душанбе да бошад гуфтанд ва ё хато кардиянд. ман ҳайрон. барои чӣ прописка фақат Душанбе мешудай? фақат Душанбе бояд переселенс мешудай? баъд мисол ҳамаи Тоҷикистон прописка дар хонаҳои худшон дорад. чихе ҳамаи вай мехоҳад ки переселенс мисол баъзе шава. баъд ҳамаи вай омада дар Душанбе бояд прописка кунанд. баъд переселенс қабул мекарданд. соли пеш хел набуд. и талабот ай куҷо пайдо шуд? ман ҳайрон шудам. масъалаи прописка да ҳеҷ вақт вай намекарданд, намепурсиданд ки ай куҷои Тоҷикистоне. то ҳозирора бисёр нафарҳо ай мо мисол маслиҳат пурсидан ай Регар, Ҳисор, Қурғонтеба, Куллоб, Муминобод, ҳатто ай Помир, Ванҷ, ай Ғарм, ай бисёр ҷо переселенс шуда омаданд. ай Хуҷанд ҳамиҷо. ҳеҷ вақт пропискаи Душанбе напурсидан. ай ҳамаш пропискаи ҳар мисол ноҳияу вилоят доштан омаданд.
модар теҷи апаҷон Россия пеши шавҳарам равем аз ҳамунҷа переселенса споре мешавад. Бисёр одамо переселенса ай ҳамиҷа споридан. Вилоятҳои дур дури Россияда, масалан Смоленск, масалан Калужский област, Воронеж, манаи хай Сибир, Кемеровский област, анамиҷо бисёр одамо рафтан ай ҳамуҷа переселен споридан. Хай одамо ҳар хелда ҳар ҷо. Соима давлат ва часпид эфир, часпид овозаи ман нарафтай судай. овозаи ман нарафтай судай. вақте шумо навбат мегире, касе ки барои переселен савол доде, вақте навбат ба телефон мегире, меган фалон рӯзу соат биё, ҳамаи ҳуҷҷатота дуруст кунен, баъде ки рафтен дуромаден, шуморо медроран, папкаҳои калон калон мондагиай. ҳар як ҳамун папкада навистагиай номи вилоят, шаҳр, областҳои ҳами Россия. кадомеша ки вибр каден, маҳқул шид, папкаи калонам мегире, дар пештон мемоне, дар бисёр ҳаваё вакансия ҷои кор навистагиай. дар ҳамун папкаҳо ина масалан гирен Смоленский областта мегирен, ҳамун даруни папкара мекушоен, навистагиай Смоленский област дар куҷош чӣ кор дорад. ана ҳамун мисол, кадом кори шумо да маҳқулай, ба медроен гап мезани инспектора ки масалан ман Смоленск мехоҳам переселенца шуда равам, ман да анами кор маҳқулай, ина ман маълима мехоҳам, ё ки ман духтурам, ё медсестраам, ё ман говҷӯшам, ё ман савхоз калхоз кор мекунам. анам хеле мешава. соима давлат ва овоз омад. намедонам ака овозои гапҳои гуфтагим рафт нарафт. масъалаи переселенсора гап зада истам ки нафарое ки навбат мегиран ба воситаи телефон, навбатчон кадом рӯзе меғалта мераванд, ҳаваё бояд ки вақте медароянд журналҳои калон калон номи ҳамун шаҳру областҳо навистагианд, да ҳаваё навистагианд, ҳамаи ҳамун областҳое ки переселенс қабул мекунанд. кадомеша ки маҳқул каде, ҳамун журнала мегиред, стулай мешине, дохили ҳамун журнал вакансияҳои ҷои кор навистагиай, дар кадом райониш чӣ корай, мехостагӣ кортона вибр мекунед, даромада инспекторда гап мезанед. века ҳозир через госуслуга закс мекунанд, баъди 3 ё 6 моҳ очрат мерасидай. госуслуги Россияра меге шумо? касе ки мисол шаҳрванда госуслуг дора, ҳамаи аризаҳош через госуслуг мешавад. масъалаи закс, масъалаи пособия, масъалаи хариду фурӯши хона, ҳатто масъалаи детски питания туғрӣ кардан, дар ин Россия ҳамаш через госуслуг шудагиай. модар теҷи овоз ҳастай? веке Тоҷикистон. Тоҷикистон навистӣ, нафаҳмидам века дига чи ай вай Тоҷикистон навистаги, яъне ки дар Тоҷикистон вай шудагиай госуслуг. ранги ами Русия госуслуг шудагиай. беҳад хуб ихел шуда боша, бине ки ҳамин госуслуги Россия чӣ хел хубай, дар хона мешинӣ, ҳамаи корта ҳамин интернет қатӣ дар хона буд мекунӣ. модар теҷи овозом соз омада истай, баъзе вақт часпа ман намефаҳмам да. ба ҳар ҳол бо шумо нависен хубтарай. ҳамин ай ҳама муҳим, аввал очрат гирен, дуюм ки ҳуҷҷатотона туғрӣ кунед то навбат омадана. ҳуҷҷат туғрӣ кунӣ осон нест. агар ҳамун идораҳои худмона бидоне, як ҳамин хатои камакакаку моҳҳо одаморо саргардон кардагиянд ки ба мана меган, ба мана занг зада меган ки мо барои як ҳарфа иваз кардан, як хатогира ислоҳ кардан моҳҳо мерем мием, кори мо буд намешава. баъзе идораҳо анам хеле мекунанд. века ҳо апаҷон, ман ин сол рафтам спорида натонистам. чира спорида натонисти веке? модар теҷе госуслуга аз куҷо ёбам? госуслуги ҳам Тоҷикистона шумо меге? анами
یا خیلی میگم پرسلنس قطعی حجت سپوریدیم به حد وقت زیاد انتظار شدیم نوبت زیاد انتظار شدیم عذاب کشیدیم بعضیاش اتکس کردن همین خیلی گپا هم فهمیدیم بعضیاش همه حجت را سپوریدن اتکس ایرسی رفت که نمیشه نمیگیریم آدمای تونن اگر پدر یا مادرشون یا زن یا شوهر یکی از آنها شهروند باشد یا که زبان روسی را خوب دانند میتونن اومده که زبان روسی امتحان سپارن آسان‌تر میشود از همون پرسلین که ماها سالها انتظار میشوند نفرای میگه تونستن در همونجا پرسلین تستا توغری کردن مثال اومدن همه انسان هر خیل میشیده کورش وک سیتوره اپا قرابولو روین جای قبولشون هست مصلحت میتین راست همون قرابولو من گفتم که نقطه های هستن که قبول شهروندان یعنی قریبی همون پاسولس و کنسولگری زیادی آنها روس زبانن بعضیش تاجیکایی که روسی را خوب میدونن همه را میفهمونن کدام حجت را بیارید چخیل کنید کدام حجت شما خطا انکت زایلینی هم هوایو پر میکنن با زبان روسی کامپیوتر قطعی پر میکنن همه کاری آسان میکده میتین مثال همه هم نمیتونه که خودش با زبان روسی انکت زایلینی پر کنه خینه به هر حال همه زبان روسی 100% نمیدونن شهلای نجمیدین 5 لای ماشاءالله آفرین شد کو پرямой افیر شهلا جان عزیزی من شد خدا تی عمری دراز یا ایقا آدمو را کمک میکنی ایقا آدمو را دستگیری میکنی خداوند ای فرزندات سیر شوی دوگانه جان درد و غم نبینی عمری دراز بینی وکه من چرز کووتا گرفتم از شهر یکاترینبورگ البته بعضی‌ها عریضه برای کوتا میتین خیروخش میومن کوتا میگیرن چرز کوتا هم آسان‌تره نفره که اگر کوتا گرفته بتونه در روسیه با ای به حد آسان‌تر میغلطه ای با تستر میشود حجت گذاری تسته میشود ای شهلا جان دوگانه من بسیار کمک میکنه بسیار وای میکنم بسیار همه افیراش هم میفورم گوش کنم وقت نمیوم بعضی وقت میمونم تلفن ما یا کامپیوتر ما شهلا گفته است من یگان کاری دیگه کده گوش کده استم کوچه ها در رفته است میگم هی شهلا جان آوازت فهمیده استم خدا غریبا و مسافرها همش در پناهش نگهدار باشه هممون به هر حال غریب و مسافریم بسیار مونده دیگه دولت ها در هر دولتیم مادر تیجه شوهرم کوتا گیرن میشن البته میشوه در کدام شهری روسیه هسته شوهرتون کوتا فقط ای مسکو نمیتونن ای شهری مسکو به حد مشکله ای دیگر شهرها میتونن ای شهلا جان زنده باشی زنده باشی سلامت باشی به خدا استاد همه بسیاری ها خودت هستی سلامت باشی شهلا بانو مادر تیجه اپای شهلا یا بلوک یا بربر منامو گرمانیا را میقه دبر دی سوس گشت گذار کنیم خوبه میگن که یا مطلعه میگن که جهان خورده نباش جهان گشته باش مهمان داری مهمان دارم شیرین جان شهلا جان مهمان داری فهمیدیم سلامت باشی خدا ختم نگهبان باشه آوازات میشنم خرسند میشم مثلا کوتا را پرسیدین
кадомет квота агар гирен осона кай бода ҳуҷҷатгузорӣ далшетон осон мешавад. Квота гирифтанш хай камтар мушкилай. ба ҳар ҳол агар ҳамун нафаре ки ёвен чихел мегиранд ҳамуна роҳша мефаҳмона шумода. квота агар гирен дар асоси квота ҳуҷҷатҳои шуморо хубтар қабул мекунанд, тезтар қабул мекунанд ва отказам намешавад. ҳамин мутахассисои духтур да ҳамин медсестра, табиб, врач, ҳамин мутахассисо ку беҳад лозиманд. Дар Русия ҳамино намерасанд. Ҳамин мутахассисо лозиманд дар Русия. ҳамин хел мутахассисора вай мекунанд, хуш қабул мекунанд. Табиб мисол, ҳамшираи тиббӣ. касе квота боша ҳамун як муроҷиат куна фемеси ҷои зистшон хубтар мефаҳмонандшон. веке ман дипломи медсестра кати гирифтам квотама. хеле хуб, хеле хуб. бовар кунед дар ҳар як вилояти Россия ҳазорҳо анами кадр дар кор, кадри тиб, ҳами кормандои тиб да, ҳамшираи тиббӣ ёки табиб, врач беҳад дар кора, намерасанд анам хел коргаро. Анам хел коргаро дар кора, хели коргаро шумо зимеге ки медсестраём. ҳатто шумо агар дар ҳамин Русия омада метавонед ки разрешение на работу оформит када, касе ки дипломи ҳамин табиб ё медсестра дора, разрешение на работу оформит када кор кунанд. вақте ки кор кардан гиранд метавонанд вид на жительство споранд. дар асоси анаму дипломаш мутахассис ай тезтар вай оянда шаҳрванд мешавад. модартиҷӣ манам медсестра, шавҳарам дар Москав. хайна модартиҷӣ медсестра будай, шавҳар дар Москав будай, намешавад ки худат Россия биёӣ. хай шаҳри Москав аку ба фикрам ки он қадар переселенсиям вай намекуна, қабул намекуна ва ҳуҷҷатгузориам қиинтарай. аз ягон ҷо мисол аз ягон област шаҳри дигар вай гири модартиҷӣ. квота гири не ки вай то ҳамун ҳуҷҷатҳо чӣ дадна, разрешение на работа гирифта кор кардан гирӣ. разрешение на работа мегирӣ модартиҷӣ, яъне ки ҳуҷҷат мекунӣ, кор мекунӣ, ана кор кардан гирифтӣ, баъд ҳуҷҷатота вид на жительство меспорӣ. шуморо ҳамчун мутахассиси тиб вид на жительство тезтар бояд диҳанд. баъди вид на жительство шумо метавонед гражданство гиред. агар гражданство нахоҳед, вид на жительство бемуҳлатай. ман видео кардагим дар каналам ҳаст. бемуҳлатай. ай 3 ноябр ҳамин хел қонун биромад 2019 ки вид на жительство 5 сола не, бемуҳлатай.
دنیای زبون ها. سلام باری دیگر. سلام استاد، خوش آمده. بیوی و که پدرم گراجدانین چریز پدرم آسان می شده باشد اپا جان برای گراجدان. بله اگر وکی کسی پدر یا مادرش گراجدانین روسیه های شما فراموش نکنید وای آدم تیزتر می شود شهروند روسیه. به حد آسان می شود. وقتی که پدر یا مادر شهروند باشه کواتا در کار نیست. یک باره همون کسی از تاجیکستان آمد پدر مادرش در همین روسیه شهرونده وید ناجительство می سپورید از روی پدر یا مادر. کواتا لازم نیست دوای. با واسطه پدر مادر به حد آسان می شود. با واسطه پدر مادر شهروندای نابالغ مثال همون پدر یا مادری که یک شهروند روسیه باشه کودکای مایده داشته باشه کودکا تیچه 3 ماه گراجدانین می شوند. 3 ماه. فریده بانو سلام اپای شیرین ما شما ناز رحمت فریده بانو شما خوب هستید؟ خوش آمده جان شیرین. بیو و که من حاضر RVP دارم. RVP داشته باشی وید ناجительство спор. حجتاتون جمع کنید وید ناجительство спорین. برای وید ناجительство ما کانالمدا بیننده ویدیو کردگیم کدام حجتو را می سپورین. فقط همین کرونا ویروس وای شده دبافکا شده. همین می دستمال دارده کرونا ویروس باید گذارین. خلاصه تیانکیش تا شما کسالی کرونا ویروس نیستین. فریده بانو در کجا هستی؟ سلامتی چخیل در کدام شهری؟ فیروزه جبار و سلام علیکم. سلام شما خوب هستید؟ تنج هستید؟ سلامتی شما خوب است؟ دنیای زبان ها یک سوال دپورت 40 ساله 50 ساله می شود. دپورت اگر دپورت شدگی باشه قراری سود در دستش باشه دپورت شدگی باشه تا 15 سپتامبر میتونه در همین روسیه زندگانی کنه. هیچ کس همون دپورت شدگی را پیش نمیکنه. تا 15 سپتامبر میتونه کار و زندگی کنه. اگر که مسئله حجت سپاری دپورت شده باشه پیش ای پاندemia دپورت شده باشه همون هم وقتی انکت می نویسه که مثال دپورت شدگیم همون هم ممکنه مینوسی کار شوه. فیروزه جبار و خوب شما خودتون نغزید. رحمت شکر خوبم شما خوب هستید؟ خوش آمدید. فریده بانو من در پیترم. خیلی خوب. کسی در گجای هسته نویسه من دونم در گجای با خوبتر. دنیای زبان ها یک نفر تا 20-45 دپورت شده است. یگان راهی حل دارد؟ دپورت شده تاجیکستان رفته گیه. اگر دپورت شده تاجیکستان رفته باشد استاد عزیز گپ امنیسیا می شود نلگالوف. یعنی که 29 ماه اکسپرتوی همین روسیه MVD مراجعت کردن با نام وزیر MVD نوشتن که همین نیلگال آدمایی که غیر قانونی زندگی کار و فعالیت دارن اینسترانسای تمام دولت در روسیه همینا رو امنیسیا کنه. یعنی عفو عمومی کنه بخشنشون که از سر نو حجت کرده زندگی کنن. اگر همو عفو شوه همین دپورت همش بیکار میشوه. اگر شوه پیشنهاد شدگی هست در گوسدومه. فریده بانو مرا میخوام سوال تیا مرحمت. فریده بانو سوالات نویستن گیر. دنیای زبان ها سال 2017 دپورت شد. سال 2017 دپورت شده باشه 5 ساله شده گیه. اینی حال یگان اف یا قانون قبول نکردن که مسئله دپورت همین امنیسیه که اگر پیشنهاد شده گوسدومه همین رهبری دولت روسیه امضا مونه تمام کسی دپورت در تاجیکستان بیکار میشه. سر نو میه میگذره میه میگراسیونی کارتا میگیره رجیستراسیا میکنه پاتنت میکنه یا وید ناجительство میکنه دالش میره. میخیل دنیای زبان ها تا 2045 نویسته تا 2045 سال نویسته گیه.
ягон ҷинояти вазнӣ кардагияи одам. бисёр ҷиноятҳои вазнӣ содир шуда депорт шудагиян ки як хелша бемуҳлат кардагиян депорт, як хелша муҳлати дароз кардагиян ва агар ҷинояти вазнӣ боша вобастаи статьяшам ҳастай. веке депорта 5 солаю 10 солаша фаҳмидам, 40-50 солаша фаҳмидам. яъне ки масалан бинед баъзеҳо ҷиноятҳои бениҳоят вазнин мекунанд. Масалан террористи, экстремисти ё ягон хешовандои наздикшон ҷинояти ҳамин вазнини экстремистӣ, террористӣ карда бошанд агар ё ки ҳамн одам худаш масалан ҳамино халал мерасонад. ҳамино дар ҳуҷҷатгузорӣ ки чӣ ҳуҷҷате гузарони ҳавая фсб тафтиш мекунад меброя. бовар кунед зиёд инсонҳоро дидам да худчон бегуноҳам бечоро айрӯи хеш таборе ки даст ба ҷиноят задан ва ёро отказ кадан, тафтиш кардан, мисол ҳамн вид на жительство, шаҳрвандӣ ва ё отказ шуд. ягон ҷиноят накарда боша дар асоси чӣ депорт шудай? Административни правонарушени ҳуқуқҳои маъмурӣ. хай мисол дар фурудгоҳ депорт кардан ва ё бе ҳичи депорт намекунанд. дунёи забонҳо бе ҳичи депорт намекунанд. ягон аснавани бояд бошад ба қарори суд бояд дошта бошад. вай дар қарор ҳамаш навистагиай. фаридабону ман гражданин, аммо ман мехоҳам дар бораи ипотека пурсам ки чӣ кор кардан дар корбарои ки ҳозираштам. ман кор намекунам. ҳамара мара мефаҳмондед. мефаҳмонам зиёд одамое ки ипотека мегиранд, ман ба воситаи анами интернет кӯмакшон мекунам. шаҳрвандои русияра. масалан шумо кор намекунед. вақте ки шумо банк муроҷиат мекунед барои ипотека гирифтан, ба шумо мепурсанд 2 ндфл айҷои кор биёред, яъне ки источник дохода чанд қадр маош доред, чанд қадр даромад доред. аксарияти банкҳо ҳамин набошанд наметиҳанд ки ипотека дар асоси ҳамн 2 ндфл метиҳанд ипотекара. барои вай метавонед ки ягон ҷо кор кунед. баъзе банкҳо аз 3 моҳ, баъзеш аз 6 моҳ, баъзеш аз 1 сол собиқаи коритона мебинанд ва адабрият мекунанд. аммо шумо муроҷиат заявка метиҳед, адабрият мекунанд ки яъне ба шумо пул метиҳем қарз барои ипотека гирифтан. ҷои кор набошад, 2 ндфл справка набарӣ, банк чӣ хел бовар мекунад ки шумо ояндаам пули банка ҳар моҳ метиҳед? бовар намекунад. ҳамаи банкҳои Россия ҳамин хеланд. я и пенза иммигрант. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракату. ва алайкум ассалом, хуш омадед. шумо зан ҳастед, мард ҳастед? я и пенза иммигрант. ақаллан мефаҳмидем ки хоҳар гӯем, ака гӯем, апа гӯем. хуш омадед, марҳамат. бисёр хуш омадед, марҳамат. биёед меҳмон шавед. зан, модар, 4 фарзанд дорам. худо фарзандота умри дароз тия. пенза зиндагӣ дорен. раҳмат, хуш омадед. дунёи забонҳо соли 2017 депорт шуд. аз соли 2017 то ҳозира чанд бор шуд амнистия мешавад ё дар оянда агар амнистия шавад чӣ хел фаҳманд ки депорт кушода шудааст ё не. гӯш кунед, дунёи забонҳо ман фақат як чия ба шумо мефаҳмонам. ҳамин нафароне депорт мешаванд, ҳар линия кати депорт мешаванд. баъзеш ку мисол дар асоси тафтиши фсб, баъзеш дар асоси тафтиши мвд, баъзеш мисол ҷиноят содир мекунанд. барои ҳавай ҳар хел ваяй сабаби вай асосан худаш медона. не ки вақти амнистия агар шава ку роҳбари давлати Русия имзо монад. дар аммо амнистияам ҳамаш як ба як менависанд. кадом намуди депортҳо мисол амнистия мешаванд, метавонанд ки Русия биён, кадомашон наметавонанд. вобаста аз ҳамун содир кардани ҷиноят шай. бе ҷиноят, бе хатогӣ набояд депорт кунанд ягон каса. бисёриҳо ҳам хел мегӯянд вақте ки тафтиш мебаранд, баъд бисёр чизо меброяд. ман бисёрш ҳам хел дидум да, тафтиш кардем ёфтем. 35 сола ҳастам, хоҳари шумо. я из пенза. фаҳмо, хоҳари ман, хуш омадӣ. дунёи забонҳо, фаҳмо, ташаккури зиёд.
марҳамат депортатсия беасос намешавад дунёи забонҳо, ҳама дар асоси ягон хатогие ҳамин мешавад. Я и пенза иммигрант аз он 3 моҳ боз гузашт, тафтиш идома дорад. зиндагӣ мекунам, да ёд доред парер саҳар гуфтам кором дар суд, статьяи 3 части 227. ин 227 уголовный кодексай пенза. ҳамун тафтише ки шуморо доранд, ҳози ман ҳамаша мефаҳмонам пенза бахта. Фарида бону ҳозираштам мегӯянд ки мара ягон чизи майда кредит гир, баъд кор да даромадӣ. гӯш кун Фарида бону, масалан телефон мехарӣ, холодильник мехарӣ, мера кредит мегирӣ. м видео ягон элдорадо баъзе ҳаваё ку мисол ндфл мепурса, баъзеш намепурса, мехи кредит метия. яъне шуваё шуморо меган ки история кредит шавада, шумода история яъне таърих шава. пенза нависе забони русӣ споридам, барои сертификат ВНЖ гирифтам ба фаҳмо 227 гуфтия пенза. Статья 227 уголовный мондиан, 227 пиратство мондиан пенза. Статья том пиратство. шумо барои гирифтани сертификат барои забони русӣ барои ҳамин делатон карданд пенза. ва шумо ҳарчия имзо монда нагиред дар протоколо. шумо як бор агар забони русия хонда тоне, ҳамун протоколо хонда баъд имзо монӣ. 327. документ паделка 327. ман камта перепут кардам статьятона ба дига одам. якумш ки агар ҳуқуқи худтона надоне пенза бояд бе адвокат наред. дуюмш ки 327 паделка документай. ҳамин хел не? шумо агар ҳамун ҷое ки имтиҳон месупоред, дигаро ҳам имтиҳон рафта супоридан, шумо ҳам рафте супоридед, сертификат гирифтед, чӣ паделка документ буда юҷа? вақте ки дигаро ҳам рафтан ҳамунҷа имтиҳон супориданду сертификат гирифтан, вай чӣ хел паделка мешудай? ё ваё меган ки шумо наспоридеду сертификат гирифтед барои ҳамин. агар шумо русиро донед, гӯя ки марҳамат на мара як бори дига имтиҳон пурсед. ман дар пеши шумо ҳам саволҳои ҳамун одди ҳамун имтиҳонро ҷавоб дода метонам.
пенза мардакам спорида будан соли 2017 дар ҳамун ҷа яъне имтиҳон супоридан сертификат гирифтана. Шумо соли 2018 супориде пензаам хел фаҳмам имтиҳона мардактум ки супориде ягон проблема нашуд чӣ бак шумо супоридед дар шумо хато мешуда. Инҷа як мумкин ки я фаҳмед да аниқ фаҳмед ки ваё мумкин подстава доранд туҳмат доранд. охи вақти шуморо саволҳо метиҳанд. Чӣ саволҳо метиҳанд шумо да? Шумо сертификат аллакай гирифтагӣ ҳасте? сертификат агар дар шумо дода бошанд шумо имтиҳон супорида бошед ва ҳуқуқ надоранд ё паделка гӯянд. чӣ хел паделка мешавад шумо имтиҳон супоридагӣ бошед? дар он ҷа имтиҳонгирандагон мемонанд ки имзо мемонанд ва ё бояд ҷавоб диҳанд. Фаридабоно ҳа апаҷон барои ҳама пурсидам. баъд як чӣ дигара мехоҳам пурсам. агар заробитни плата 30,000 бошад мешавад? фирӯзабонои азиз, аввалш ки банкҳои русия ман гуфтам аз 3 моҳ то 6 сола бояд ки стажи корид бошад, индефел бошад ва баъзе банк ҳаст ки ҳамин 30,000 ҳисоб мекунад. фарзанд дори ё не ман намедонам. баъзе банк ҳаст ки ҳамин 30,000 кам мега. вобаста бо аз пули гирифтатай. мисол худат 1 миллион мегирӣ, 2 миллион рубл мегирӣ, 3 миллион рубл мегирӣ. бо ҳамин пулам вобаста дора. ҳаст банке ки ҳамун 30,000 қатъи адабрият мекуна. мисол мега ки ман тара 1 миллион қарз метиҳам, а 1 миллион зиёд дода наметонам. ҳаст банки 1,5 миллион метиҳад. ҳаст банке мега ман 500,000 метиҳам. банкҳо ҳар хеланд. шумо медонед ки дар Россия банк беҳад зиёдтай. барои ҳавай барои история шудан марҳамат гире холодильник, телефон, телевизор, ягон чи кредит гирифтан гиред. история кредит шавад. яъне ки маълум шавад ки шумо кредит гирифтед ҷо ба ҷо ҳар моҳ пагашат кардед, ягон хатогӣ надоред. ҳамин история хуб бошад банкҳо ҳам адабрият мекунанд. рост мегӯянд. я пенза иншолло занг мезанам апаҷон сурат роӣ мекунам мебинед. чӣ қарор дар дасти шумо дода бошам ба мана суратша равон кунед ман мебинам бо ба шумо баъд дар эфир мефаҳмонам. фаҳмидед пенза? шумо ҳар чиза имзо намонед, против худтон имзо намонед. зиёд инсонҳо дар ҳамин Россия қонуна намедонанд, ҳуқуқи худшона намедонанд, мухолифи муқобили худшон имзо мемонанд. бовар мекунед дар протоколҳо, дар допросҳо баъд ба зарар ба худшон мешавад. пензаҳо вай сертификат ман дар байни 2 сол патент РВП виднажительства гирифтем, аммо ғам дода истидиан. ҳамун ки ғам дода истад тамоман аз кадом мақомотай? прокуратурай, милитсияй, ФСБай, куҷоай? шумо метавонед гуфтаманда да сообщени телефони ман да нависе? да сообщени телефони ман да сообщени нависе кадом мақомот шуморо тафтиш бурда истодай? чӣ савол метиҳад? чӣ ҳуҷҷатҳо дар дасти шумоай ҳозир? эҳтиёт шавед дар протоколҳои допрос. пенза ҳар гапа вай накунанд ва ё нависанд шумо имзомоне хитона дар бало монед. агар русира надонед гемада тарҷумон гиред, адвокат гирен. ин хел бепарво набестен. ҳуқуқҳои хитона донен. чизе ки ва ё нависанд пурахоне. агар нодуруст бошад гема имзо намекунам, нодурустай. фарида бонуҳа апаҷони ман 2 фарзанд дорам. 2 фарзанди хурдсол дорӣ ба фикрам. агар хурдсол бошанд ҳаминам банк ҳисоб мекунад. мисол мега шавҳар дошта бошӣ, шавҳарат кор мекуна, худат кор мекунӣ, масалан справка индефел меёрӣ ки кор мекунам. 2 фарзанди ноболиғ дорӣ, мисол шаҳодатномаи фарзандота мепурса, закс дошта бошен закса мепурса. ғайри ин фаромӯш накунем ки вақте ки ҳамон хонара мисол шумо нархша агар ягон хона ёфте нархи вая донисте, мисол шумо мега ки ман хона ёфтам нархаш 3 миллион, мақсад ман мехоҳам 3 миллион гирам ипотека. фаҳмидед? баъзе банкҳо фаридабоно масалан заявка мегиранд, баъзе банкҳо заявкаи шумоя мегиранд, баъд ҳамун глава офиси банк месанҷа, ФСБ месанҷа, МВД месанҷа, ҳама линияҳо месанҷанд. баъд шумо да адабрият мекунанд ки мисол шумо 3 миллион талаб карде, мо 3 миллион не 1,5 миллион метонем дода. анам хел банкҳо ҳамин хеланд. баъд первоначалка метиҳанд, медонена масалан хона 3 миллион бошад, процент 20% ҳамун нархи хонара бояд ки шумо пешпардохт според. первоначальный взнос ҳатман ина бояд според.
пенза ба фикри ман ҷои экзамен супоридам тоҷико кор мекардаст. мо бехабар ваёра гуфта мора допрос дорам ки ман чӣ мешиносам ё не. агар касеро нашиносе пенза гӯё ки ман намешиносам ё ки шиносе гӯё ки ман ҳавай ҳамчун ҳамватан салом алейкам ай наздик намешиносам вай кияй чияй иқе ки ҳамшаҳрҳои мо зиёдтан гӯ ман куҷо медонам вай кияй чияй. ягон гапи зиёд дар бораи ягон кас нанависе. лозим нест. бисёр тоҷикои моро маҷбур мекунанд инша против инш менависанд ҳар гап дар протоколо. ман ба протоколоро мехонам. ман мегӯм шумо ҳамватанон наҳо нисбати якдигар иқа гапҳои сиёҳ нависе. мега апа ман ия нанавистам. дар сари суд мея мега ман ина нанавистам. о чӣ хел нанависти? протокол да навистай имзо кадай. имзои ту ҳастай ҳо. ба ҳайрон мешавам хел вазъиятода. пенза шумо телефони рақами мана ба фикр медонед +7 965 115 1608. имо дорам вибер ватсап инстаграм телеграм рақама сахранид кун ва сообщениёта дар ҳамон гапота дар телефон сообщениёта навис. фақат муқобили ягон кас ягон гап нанавис дар вақти тафтишоте ки мепурсанда. касеро нашиноси намешиносам, касеро шиноси бугу мешиносам. ҳамихе салом алейк тамом. ози дазнаватело хута пурсидаистиам ба фикрама. аввал дазнаватело мепурсам, баъд делара муфаттиш следователь метиҳам. значит оли следователда додагӣ нестам, фақат дазнаватело пурсидаистудиам. хай шумо ягон хатогӣ накарда боше шумо ошкор кунед, хел натарсед, ҷои тарс нест. гӯя ки ҳақиқата нависе, моро тӯҳмат накунед. метавонам то прокуратураи генералия нависам шикоят. дар асоси қонун моро пурсе, ман чи ҳаст нест ҳамон ҳақиқата гап мезанам. гуноҳ надошта боше гӯя ки ман гуноҳ надорам. ман чӣ гуноҳ дорам? ман имтиҳон супоридам, сертификат гирифтам, тамом. агар адвокат дошта бошед, адвокати шумо чуба намега ки мисол ҳамин кор барои чӣ шудагия, агиҷо сар шудагия, ки виновата, шуморо ҳамчун гумонбар мепурсанд, ҳамчун айбдор мепурсанд. адвокати шумо бояд ба шумо фаҳмона ку. ҳар як протоколе ки уҷа бо нагӯй ки адвокат дорум, ана адвокатат бага имзора мондан гир, имзора монда рафтан гирӣ. ҳамиёзи сиёҳ намекунам. зиёд инсонҳо айрӯи адвокатушон ба мана шикоят мекунанд. мега мо да адвокат и хел гуфтем, адвокат и хел карда. мо да адвокат и хел гуфтем ва адвокат и хел карда. ҳатто ай тарҷумоно мана меган ки тарҷумонои тоҷик да ҳамин ҷа мисол муқобили ҳамин тоҷикои худшон тарҷума кардиянд. фаридабону 7 сола и 5 сола мебошад. ман ишо материнский капитал дорам. беҳад хуб Фаридабону, материнский капитал дошта бошӣ. дар бисёр банкҳо первоначальный взнос материнский капитала намегиранд. аввал пули наличка мегиранд, какой-то процент 15 или 20 мегиранд наличка, соҳиби ҳамон хонафурӯша метиҳанд. ана баъде ки мисол договор кардеку купли продаж да банк между покупатель и продавец, договор ки заключат шуд, пула мисол банк мегзаронад одаме ки ба шумо хона фурӯхтай. аввал первоначалка метиҳад, не ки вай расписка бояд я ки аз шумо пул гирифт, анамо хона фурӯхтагӣ расписка бояд я. баъде ки ҳамин договор купли продаж ки тамом шуд, ҳуҷҷатҳо ба номи худот шидан, ана баъд метавонӣ ки материнский капитала мера пенсиони фонд ариза пешниҳод мекунӣ, айбанк ҳуҷҷат мебарӣ, айбанк ҳуҷҷат метиҳанд, шумо да справка метиҳанд, ба пенсиони фонд мебарӣ, баъд ай пенсиони фонд ҳам материнский капитала да банк чун автоматически мегзаронанд, течени 1 моҳ мегзарад. ба ҳамун пули ҳамун кредитат минус мешавад. 456 ҳазорай, 453 ҳазорай материнский капитал. баъд вай минус мешавад. баъд буд график платёж да банк дигар мешавад. ай сари нав график платёж мегирӣ. вақте ки ҳамун пули мат капитала банк гирифт, шумо да бояд ки маълумотномат яке ҳамин қапул ай пенсиони фонд гузашт, яъне ҳамин қапули шумо минус шуд. бояд ки ҳатман маълумотнома гирӣ ай банк. ба график платёжи нав мегирӣ бо ай банк ки мисол на 453 ҳазор минус шуд, чанд қапули дига остатка монд, ҳар моҳ чанд қапул месупорӣ. фаҳмидӣ Фаридабону? пенза не умуман намешиносам.
рости отказ кардам. Пенза айки отказ кард яй адвокат? як гапи дигара пенза фаромӯш накард. Дар Русия ҳазорҳо ҳамватанои мо аз Узбекистон ҳатто ай дигар давлатҳо ба ман муроҷиат мекунанд, нафарое ки делашон мекунанд ку ба ҳар гуноҳи майдачӯида. Бовар кунед зиёд адвокатҳо ва ёро фиреб мекунанд, имзоашонам мегиранд, баъзеш говсуд мешаванд, баъзеш штрафи калон месупоранд, баъзеш вид на жительство шаҳрвандиш аннулировать мешавад. И хелёро ман ниҳоят зиёд дидам. ба ҳар кас бовар накунед, фақат калай худтона кор фармед. Ай ман як гуфтам. ҳозир дазнавател гуфт ту дар якум допрос гуфти маълима ёрдам дод, отказ кардам не гуфтам. Гуфт мана бинед шумо имзо кардед. Яъне пенза шумо яъне ки баёнот гирифтаистиянд, дар протокол баёнот навистаистиянд ба дасти худшон шумо имзо кардаистед. Шумо гапера нагуфта бошед ва ё нависта бошанд, шумо имзо ки кардед, шумо худтона виноват ҳисоб мекунед. Мефаҳмед? ман фаҳмидам адвокатон русай. Агар русиро надонед, тарҷумон талаб кунед. фаҳмиден? Як агар русиро каме ҳам донем, бихонем протокола бихонем. айноми шумо агар неправильно наиста бошанд пенза, шумо бигем ки ман иҷода и хел нагуфтам. Чо шумо айноми ман дурӯғ навистаистед, мана маҷбур кардаистед ки ман дигар одама сиёҳ кунам, шумо бояд дела кунед. фаҳмидаистуди гапа пенза? бихон, агар хонда битонӣ сарфам рави Русия бихон. пенза миннатдорам апаҷон, иншоаллоҳ ҳатман занг зада ба шумо ҳамсӯҳбат мешавам. марҳамат, хато накунен. и ҳамиқа чие ки агар як калимаи не айҳо тақдири одама ҳал мекунад. эҳтиёт шавен. зиёд инсонҳои бегуноҳ ҳами протоколҳои нодуруст дар имзо монданшон, бисёршон дар сари худшон бало оварданд. эҳтиёт шавен. касе ҳам сиёҳ кардан лозим нест. агар ягон одама мисол ва ё агар делаи ҷиноятӣ карда бошанд, шоҳид гуфта шуморо ҷамъ кунанд, протоколҳоро худшон нависанд, имзои шуморо гиранд, дигарон мумкин бегуноҳ суд мешаванд. айрӯи нишондоди шумо. барои аввай эҳтиёт шавед. агар доказат кунанд апаҷон чӣ мешавад оқибатамон? гуфтан штраф, аннулировать документу. афсус ки ман бо 4 фарзанд ВНЖ дорам. охир ман ҳайронам. шуморо ҳозир гумонбаршуда мепурсанд ё ки шоҳид? чӣ мепурсанд? адвокат чӣ гуфт шуморо? ман намедонам ки шумо свидетеле дау дела или подозреваеми? чӣ шумо? или обвиняеми? чӣ шумо? гунаҳгор айбдоршаванда мешавад, гумонбаршуда мешавад, шоҳид мешавад. ай ҳамино ай кадомше шумо пенза? ман намедонам кадомше. агар шумо шоҳид боше ягон ва ё шуморо маҷбур кунанд ки нисбати яке бар дурӯғ тиед ягон вай кунед, инам ҷиноят мешавад ки агар дар суд исбот шавад ки вай одам мисол гунаҳгор набуд, шумо нисбати вай бар дурӯғ нишондод додед, баёнот додед, объяснение додед, вайам статья дорад. охи мумкин нест. фарида бону, майлаш апаҷони гулам, марам мехоҳам ба шумо ҳамсӯҳбат шавам, барое ки субсидии мара як юрист предлагат мекунад ки мада пул ёте, ман ҳамаша тайёр мекунам, аммо ман розӣ нашуда барои пул додан. фаҳмо Фарида бону чизе боша пурсен. ман ин амин маслиҳатҳои ҳуқуқӣ метиҳам, то ки хатогӣ нашавад, то ки ягон кас фиребтон накунад, беҳуда пулотона ягон кас нагирад. хай ҳозиам панҷ панҷа баробар нест. юристо адвокатое ҳастанд ки рӯи рост фиреб мекунанд. на ҳамаш хай ҳастанд ҳамин хел ки фиреб мекунанд. мақсад баъзеш бо ҳамун кор шабуд намекунанд, фиреб мекунанд, дар нимаро мепартованд. бо ҳам баъзеҳо мода муроҷиат мекунанд ки ин ҳамхел шуд. барои ҳавай эҳтиёт шавем. фарида бону, ҳай масъалаи банка ман гуфтам та агар имконият боша кор кунӣ, ягон ҷо кор дуро 3 моҳ ақаллан кор кун. хаки Сбербанк намедонам 3 моҳа мегирад стаж, бисёраш Сбербанк ай 6 моҳ боло вай мекунад. НДФЛ мепурсанд, справка доход. ва ҳамин Возрождение банк
баъзе вақт дар 3 моҳа ҳам гирифтан ндфл қатъи қабул кардан ва одаморо ипотека қарз додан, возрождени банк ва инвесторбанкам, селхозбанкам, ино ҳам мисол баъзе одамо ҳам хеле муроҷиат кардан, ман фаҳмондам ва ё заявка додан, 3 моҳа стажи кори доштан, 4 моҳа доштан ва ё ипотека гирифтан. Не ки баъзе банк гуфтам ки ҳамон материнский капитал сертификат аст, сразу қабул намекунад. Мега первоначалка наличка метиҳен, баъд мега баъди ҳамон шартнома договор кардан купли продаж, баъд мега ҳамон материнский капитала пешниҳод мекунӣ. Материнский капиталам сразу намегзарона пенсиони фонд. Течени 1 моҳ мегзара. Я хелиш 20 рӯз, я хелиш 15 рӯз, я хелиш 1 моҳ ба ҳамон банка пул мегзара. Хай инам хубай, бо минус мешад чанд қабули пули ҳамон кредитон, инам хубай. Фақат эҳтиёт шавен ки хай мошеннико зиёд айда Фаридабону, бояд донехтон, эҳтиёт шавен. Албатта кредитои майдачӯда гирен, история мешавад, чӣ гарни история шидан гира бо хубтар. История хуб бошад, дара иҷозат метиҳанд да банку, барои да ҳама даниёи ҳамаи шумо да ҳама ҷо мешавад. Ай кадом банк гирифте, кай гирифте, чӣ хел доде, нарушение набоша шуд. Хай намихеле Фаридабону, масъалаи ипотека камтар мушкила, эҳтиёт ша. баъзе банкҳо ҳатто фиреб мекунанд. Ман дар 2-3 оператсияи ҳамин хонахарӣ одамо иштирок кардам, худам иштирок кардам, доверенность додан манда иштирок кардам. ҳамон баъзе банкҳо меёран шартномаи ҳамон договор купли продажа ку ҳамон шартномара сиёҳнависша меёран пеши ҳамон одамо, меган хоне, баъд сафеднависта имзо мекунед. Дар сиёҳнавис мебинӣ дигар чӣ навистагиай, маҳқул мекунӣ, мегӯй майле туғрӣ биёр сафеднависша. Сафеднависа меёранд, сафеднависша бояд ки бухонӣ, пурра бухонӣ, баъд имзо кунӣ. Ман дар якташ ҳамин хел дидам ки дар сафеднавис дигар хел навистагия, ман отказ рафтам. Ман гуфтам ки чӣ хел дар сиёҳнавис ҳамин хел навистагия, анам хел менависе, баъд мо имзо мекунем. И хеле корашам ҳушёр бош Фаридабону. Фаридабону, ҳа ҳамин хел буд, зимистон заявка дода будем, отказ омад. Бале бале, отказ меояд. Барои ҳозир ҳами 3 моҳ зиёд стажи корӣ мепурсанд, 3 моҳ зиёд 2 ндфл мепурсанд. Хай хеле хуб ки материнский капитал дорӣ, хубай. Агар хонаи заминӣ гирӣ, бисёр банкҳо 50% пулша меган ки первоначалкате. Фаҳмидед? Квартира гирӣ 15-20%ша. Пенза якум бор свидетель будам, ҳози как преступление. Чӣ хел? Якум бор свидетель буде, баъд преступление. Значит шумо якум бор свидетель шуморо даъват кардану, ба протоколона муқобили шумо навистан, шумо нохонда, нофаҳмида имзо кардан гирифте, бо дар ҳузури адвокат. Ана баъд пага гӯя ки ин фиребай, меган ки адвокат доштӣ. Адвокатат мега ҳа ман будам, ягон фиреб неста, и ба гардан гирифт, худаш имзомон. ҳазорҳо и хели делара ман дидам, бовар куне пенза, чӣ дар Тоҷикистон, чӣ дар Русия. эҳтиёт шаве охи. ҳозир как айбдоршаванда шуморо карда бошанд, хай фаҳме ҳамин статьяра нисбати шумо мондагиам, шуморо ягон ҳуҷҷат дода бошанд, мада суратша равон кунед. Фаридабону, барои ҳамин мада агентства дар кор мебошад апаҷон. Фаридабону, як гапи дигар мегӯм, аммо агентствоам эҳтиёт боше. Барои чӣ? Зиёд нафарҳо тоҷико, узбеко манда муроҷиат карданд, ҳатто амун регари Тоҷикистон, ай ҳисор, одамо ами агентстворо нанимат кардан барои хона харидан. баъзе агентствош хонаое ёфтанд ки вай хона ҳуҷҷатош қалбакӣ, фалшивӣ ё 2-3 каста фурӯхта шудагия, ё ки судебни спор 50-60 ҳазорира гирифтан. Вақте фаҳмидан ки ҳамин хонаҳо ҳамин хел спора кун, пула агентства баргардонда надод. бовар мекунед? Барои ава эҳтиёт шавем буд. Масъалаи релтор агентства
шартнома банде, шартнома урусия доне, шартномаро хонда имзо куне, як экземпляр шартнома айму риэлтор агентства гире да дастон. Печат ҳатман занам, бе печат натиян. шумо аввал фаридабону кор дуруин. аввал ипотека ба номи шумо шава кор дуруин. ай 3 моҳ зиёд собиқаи корӣ бояд дошта бошед, ндфл дошта бошед. баъд ндфлам мегире, паспортонам мегире, ҳуҷҷатҳои гудакотам мегирен, чӣ ҳуҷҷате дорен мегирен, мере банк заявка метиҳен. як хел заявкаша дар 2 соат ҷавоб метиҳад, як хелиш дар 2 рӯз, як хелиш дар 3 рӯз. яъне ҷавоб метиҳад ки отказ или нет. вақте ки отказ нашуд, ана бо ҳаму банк мери, ба ҳама оператсиёнро мефаҳмонад. ҳамаи банк ҳар хелай, як хел нестан банку. фаҳмиден ака? ҳамаш ҳар хелай. фақат аввал кор дуроем, баъд дал шешай нами хел ман эфир дуром, дуромаданги савол додангир ман ба саволот ҷавоб додан мегирам. вақте ҳози кор намекунӣ, 2 ндфл надорӣ, агентства чӣ дар кор дахуда? Дар кор нест. тамоми ҳами ҷои россия медонӣ ки ҳами авитода мезанӣ, ҳами хонара авито меёвӣ. ҳаму авито ҳамаш агентстван, хона мефурӯшанд. не ки ҳами хонафурӯшаку агентства хонарам фурӯшад, соҳиби хона қатъи вохӯр. бе соҳиби хона, бе паспорти соҳиби хона ягон оператсия нагузарон. бисёр дидам дар таҷриба даиҷа. нафарҳое ҳастанд ки агентства қатъи кор мебаранд, ҳуҷҷатош дар дасти агентствае, ҳаму хонафурӯша, худи ҳаму хонафурӯш нест. фаҳмидӣ? давернус додаи ҳамун риэлтора ё ки ҳамун агентства недвижимоста, баъд бисёр хатогиҳам шидагия. баъзеш занш розӣ нест, хонафурӯш шуда 6 мисол хона мефурӯша. ин мегира агентствада 50-60 ҳазор метия хонахар, оқиба як ҷангу ҷанҷоли оилавӣ мехеза, 50-60 ҳазор месӯза мерава. фаридабону иёшам бифаҳм. кори худат аввал кор дуро, 2 ндфл ки шуд, баъд заявкате. иҷозат ки додан, соҳиби хонара мебинӣ, паспортша мебинӣ, ҳуҷҷатҳои хонара мебинӣ, сафпадат ҳамаш кунан. ана баъд талаб мекунӣ ай соҳиби хона маълум бисёр вай ҳуҷҷатҳоро бояд биёрад, дар ту нишон тия. масъалаи ҳуҷҷатҳоро баъд вақт ҳамаша мефаҳмонумад. дар ӯ хона чанд кас дар прописка ҳай, ки ай соҳибаш, чанд нафар соҳиб дора, ҳамаша бояд ҳамин тафтиш кунӣ, баъд розишай барои хонаи вай харидан. фаридабону гап нестай. дар питер бошӣ, аввал гуфтум кор ки масъалаи кор табин, кадом банке заявката қабул кард, одобрятат кард, 120 рӯз муҳлат метиҳад барои хона ёфтан. 120 рӯз муҳлат метиҳад, дар ин 4 моҳ хона меёвӣ, соҳиби хона меёвӣ, гапзанон мекунӣ, баъд мераи банк мегӯӣ ман хона ёфтам, анами нархи қатъи анами хонаро мехарам. первоначалка бояд дошта бошӣ, наличка пул, вобаста ай проценти хонаай. ина ёшам бояд гап занам. хай намедонам, имконият шид, ман питерам чанд ҷоам рафтагиам, ҳамин масъалаи оператсия ипотечния гузарондагиам. дар банк иштирок кардагиам, дар хариду фурӯш иштирок кардагиам, дар ҳамаш иштирок кардагиам. хай кӯшиш кунӣ, ҳамаш мешава, вобаста ба кӯшиши шумоае. ипотека гирифтан хубае. мисол 2 фарзанд дори, агар бо 3 фарзанд шава, бо ай тарафи давлат ҳами хел пул кӯмак мешава. метавоне ки бо вайшам дар ҳамун банк мегзаронӣ, пули ипотека ҳам мешава. 3 кӯдакша худат медонӣ ки бесплатна замин метиҳанд аиҷа. многодет немешӣ ку. фаридабону неки новостройка то илоҷай наги. фаридабону новостройка намешава, расход баъд оянда зиёд мешава.
процент кам метиҳанд дар банк новостройка, не ки расход зиёд ай. То хонаро обод мекунӣ, я баробар пули дига хона ва таъмир ремонт мекунӣ. Чӣ дар кор? хонаи тайёр харидан дар кор. Вай хубтара, тезтар мехарӣ, медароӣ. майлаш саломат бошед, дар амони худованд бошед. саломат бошед ҳамватанон. бо саволҳо бошад ҷамъоварӣ кунед. ягон вақт шуд дур омадам, ба саволҳо метиҳед. манам мебурам. дар амони худованд бошед.